Сози хубе. Ближайшее время, имрӯз пага чанд субай билет Тоҷикистон? Пагада, пагада. Дига арзонтар нест? 30 000, ну? Як зана кам гиря дорад, духтараш мазмин шидай, намечишидай. Вақте ма медонам чӣ кор кунем, ҳамда билет бигирем. Фаҳмо. Майли, хоб, оз маслиҳат кунам, бародаро, ҳама каса ҷамъ шаванд. Давай. Бачаҳо, лайка бизанед. Я маслиҳата ку ҳама каса кунем, чӣ мегӯед шумо? Лайка бизанед. Карта ба номи кия? Карта партоли намондам, вале просто буромадан маслиҳат карданем қатъиами шумо ки чӣ мегӯен. Ман худам тоқа зурум намераса ки да билет бигирам. Ҳеҷ ка надорум, мега гиряву нолаву зора даромадай. Ман намедонам, ба худо. Духтарам касала, исунай, усунай. Ҳозир даже адресшам меёбем ки ҷо дай. Бачаҳои ҳамуҷа боша, бачаҳои ҳамуҷа бошанд, бираванд ай пеш бибинанаш, ҳол чӣ ҳолай, чӣ гапай. Уф, э худо. Алло. Алло. Давай. Апаҷон, худо дар ки ҷоем гуфтӣ? Ман дар Шербинка. Дар Шербинкаи, а? Хуб, ҳам ситуатсияро мефаҳмонда, чӣ гапай? Просто да он номеро занг задем, ман рости гап. Духтарам касалӣ вай дошт. Гепатит дошт. Ҳама эпилепсия дошт. Бари ҳавай шуда маҳамҷа кор ба омадагӣ. Мана 10 сол буд, шуд, фақат бари ҳавай кор кардам. Хоб, Ду апа. рӯз шуд, ҳеҷ ба худ не. Телефон кард додем, гуфтем ки пулома рӯй кардам. Бояд шумо бирен, а? Ман равам, бо гашта биём, ман пулотона гаронда метиҳам. То ҳозира панҷта гӯйдам калон кара, ягон кас пул пурсидагӣ набудам. Просто ёрдам кунед, то ҳам пеш духтарам равам. Майли, апа, ҳозир иншалло сари ям мақсад меоем. Мекунему, дастгирит мекунем. Баракашиои ту ҳама нагирад, аз худо кара. Шумо карта дорен худтон? Дорам, дорам. Паспорт, карта, ҳама чӣ дорен, а? Дорам, дорам. Насиб бошад, мегаронам. Дар Тоҷикистонам кор кара, пулотона мегаронам. Ёрдам кунед, то пеш духтарам равам. Фаҳмо, апа, ҳозир хая маслиҳат мекунем, иншалло. Ҳастаям хеле шербачаҳое ки ҳама каса мешем, иншалло мегирем билета. Хоб, апа, зиқ нашен, иншалло ҳамаш хуб мешавад. Майли. Бачаҳо, киам ҷай хеле ҳақорат накуне, дашном накуне, кадомед ки ҳасте дар аму Шербинка да буда, ина бирен ай пеш бибинеша кунтиё. Майли, ака, ма кепкам зарда ранги кунтиём. Шит, дори ягон гапи дига? Тамом. Ҳозир ҳо, ҳозир дидум, ҳозир пурсидум, 30 000 мега. Шумо чӣ мегӯен, ҳамира чӣ кор кунем, сбор ш кунем ҳамиҷада ҳозир ҳами холара хичайн аввал, аввал ягон бародаре боша. Удачи. Ма фаҳмидам, о. Гап неста. Ма шери мода. Эй, майли, ҳами шумо зур, ҳами шумо гарени. Гарени, шумо зурен. Хорошо, шумо молодец ен, гуфти ҳами ози буромагӣ. Биен сари масъала, масъаларо ҳал мекунем ё не? Ҳама кас ҳами масъаларо ҳал мекунем ё не? Не боша, ма ҳозир мебуром ҳамиҷа, ман иншаалло занг мезанам, иҷа уҷа зора мекунам, нола мекунам. Проблема да он неста. Проблема да он нест. Ман мардакам, ман надорум ҳозир ҳам возможность, ки ман худам ҳамира бикунам. Ман ба худо мерам, иҷа уҷа зора нола мекунам, ман кори ҳамира буд мекунам, ки ҳақорат накунем. Кадомед мардаке, мардак гӯри, биен, мардак гӯри, ҳам масъаларо ҳал кунем. Не очам меша, не хола меша, не ама меша, не авлодум, не мешиносумша. Як зани тоҷикай. Як зани тоҷикай, як зани тоҷик. Як зани тоҷикай. Мефаҳмед амира? Як зани тоҷик. Як модари мо шумо. Майли, ҷамъ шава, лайка бизане, лайка бизане, 30 000 ай. Билет 30 000 ай. 30 000. Ман на самом деле мегумтон, ки ман зурум ҳами 1000, 2000 намерасам. Барои ман ина ҷои хоби ма, ина бачаҳо, ина пишокҳои корим. 2 рӯз буд набудум, ина кор да омадам. Ман ягон гарени нестам. Ман ягони хеле биқа нестам, ягон миллионер нестам. Ман чиз задам, хеле аз барои Аллоҳ. Ина модар гиря кард, ман кор нарафтам. Бояд ман ҳозир дар кор мебудам. На, нарафтам, ина ҳамиҷада шуморо ина нигоҳ дорум, гӯш кесам, ки чӣ мегӯем. Ина шумо чӣ мегӯем? Бесум бесум монда, ғарибо ҷамъ мекунед, бо мардума фиреб мекунед. Ҳар касе ҳамин корро мекунад, Аллоҳ хору залилаш кунад. Абдулло нагире ҳеҷ кара, не ручкаша бигире, не блокшон куне, ягон коршон накуне. Ман уже монда шидагиам. Моненшон ба кору бори хичон, моненшон, чӣ коре мекунам, бикунам. Моненшон. Зуруф наги, ягон ча ручкаша наги, ягон накунешон ягон кор. Ҳозир ман ина мепурсам. Так. Просто накуне, ҳақорат накуне, мегӯм, е бача, ҳақорат накуне, ки ба худо ҳар як ҳақоратҳоеро медонам, ҳар як ҳақоратҳоеро мекунам, ки ба худо задний салто мезанӣ дар ҳамон ҷои шиштагӣ. Накун, ҳақорат накун. Апаҷон, ҳамин номеро да карта, да ҳамин номеро ай? Ному фамилиятон чия, апа? Ашурова Гулзира Бобоалина, Ашур Гулзираи Бобоали мебуд. Мара мешиноси, апа? Ҳами ваётона дидаги ман. Шумо метавонед мада як бор ба видео занг бизанед? Ҳа, метавонам. Дар ҳамин ватсап ба видеоя занг занед, апаҷон, илтимос. Просто мардак ше, накуне ҳақорат. Ба валлоҳ қасам, ҳақорат накунед. Ба худо, ҳар як вақте, э ба номи Аллоҳ, ҳар як модаре гиря мекунад, аъзои баданам дард мекунад. Мардак ворӣ, кадоме чӣ хеле мефаҳме, бифаҳме. Кадомед мегӯянд шағолӣ, шайтонӣ, исунӣ, усунӣ. Мо шайтон мебудем, мо шағол мебудем, вале дар таи помон мошинои девона, хонаҳои люкс, дар дуруни хеле вагон пагон зиндагӣ намекардем. Фаҳмидӣ? Просто мардак ше, ҳақорат накунед, тамом. Суми колия гиҷо шид? Суми колияра худаш медона, оташ медона, ман кор надорум, надидам, намедонам. Э, ҳамун колия, гӯш ки, ҳамун колия ирӯз пага 9 солаш срокш буд мешава, мера. Шумо айми кунковӣ намонде, ба номи худо. Моне пасол рава, роҳиш кунанд, ман такси пулиша метам. Гӯш ки, айтани ҳама шавоб, айтани ҳама гап наза. Тавба, тавба. Э, Алло, хору залил кна, хелта ба номи Алло, ба хубира несте да. Усуме, била, дай занг наза, дай занг зан. Усуми. Мардум. Салом алейкум, апаҷон. Созӣ, хубӣ, апа? Апа, саломатиёт хуба? Мешавад. Раҳмат. Апа, мара нигоҳ кӣ, гиря накун. Мара мешиносӣ, апа? Мара мешиносӣ? Мара дидагӣ ягон бор? Фақат ама баятона мебинам, ёрдам кариготона баятона мебинам, тамом. Мара ман худта мешиносум, апа? Не. Тамом, апаҷон, ному фамилията бигӯен, хитон бигӯен ба даҳантон. Гулзира Бобоалиевна, Ашурова Гулзира Бобоалиевна. Хуб, нигоҳ кунед, апаҷон, ҳозир мо дар инҷа номери картаи шуморо мемонем. 30 000 мешавад пули билети шумо, 30 000-ай, 2000 дига, 32 000 пули такси пулитон ҷамъ мекунем. Алло баракат парфтагиро бирен, апаҷон, майли? Зиғ наша, модарҷон, ҳама иншаалло хуб мешавад. Ман гашта биё бача телефон кунам, мегаронам. Иншаалло, ҳама хуб мешавад. Хуб, апа, зиғ наше. Шумо просто 32 000 шид, остановить кунед, тамом. Ме 32 000 да. Хуб, скриншот карда мада равон кунед. Хуб, ма дига ку, гӯш кида, ма дар пеши ҳар хел чортат дига доказать, показать иса усума намекунам. Ҳамиҷа модераторо ки ай? Ҳамиҷа озӣ модераторо ки ҳастед? Ҳамиҷа модераторо ки ҳастед? Ҳамиҷа як бор бинависе, бинависе: +7, +7 900 182 36 38. Бинависе ҳамиҷа да. Ман наметавонам, модер монда. 900 182. Нигоҳ кунед, ин ҳами номерое ки дидеса, ин ҳами номерои ин ҳами холаай, инаҳа номерои ин ҳами холаай, ватсап ин ҳами холаҳай. Скриншот куне. Аз барои Аллоҳ, аз барои Аллоҳ, кадомет, кадомет чӣ қадаре метавоне бипартое. Ҳамин модар худаш ба даҳанаш гуфт, шуниде, бисёру да ҳами ҷа буде, бисёру да ҳами ҷа буде. Валлоҳи, биллоҳи, тааллоҳи, ман намешиносам ҳами одама, ҳамин шахсията ман намешиносам. Ин модар, ин ҳами духтарчаеш ки мебинен, ин ҳами касали гепатит будай, чӣ будай, мега зиёдаи 5 сол шуд ман дар ҳами Россия кор мекунам, ҳолати ҳамин дар Тоҷикистон хеле вазмин шидай, мега маблағе надорум ки Тоҷикистон бирам. Аз барои Аллоҳ, кадомет метоне, кадомет чӣ қадаре ай дастат меояд, дар картаи ҳамин модар бипартоӣ. Шарт буд номершандишон. Ман, мардум, ман шуморо намефаҳмам. Як хелет мегӯян ки гишна мондӣ, номерша гишна мондӣ, сум ҷамъ кесай. Бечора мебирояд, ба ови дида қайтон гап мезана, мегӯ ки ман намедонам, ба худо, шуморо чӣ бугӯм. Э, мардум, валлоҳи қасам, ай камта ай Аллоҳ шарм куне. Чӣ банка, ман напурсидам, оз бемепурсам. Апаҷон, ҳами Сбербанка? Сбербанка ҳамин номеротон? Сбербанк ҳамин номерум. Шид, апаҷон, ҳаму копияи паспортона сурат, паспортона сурат бигирен, равон кунен. Кадоме зангтон мезана, кадоме чӣ хеле чӣ мекуна, апаҷон, худтона ҷавоб битен, мушкилитона бифаҳмонен. Иншолло, ба амри Аллоҳ, ҳастай бачаҳои баномус, занои баномус, ки иншалло мекунанд. Не, камера не. Ман, апа, шумо қати гап задум, ман аз самом деле шуморо, ман мақсад шуморо намешиносум, апа. Мара нигоҳ кунед, апа, иншалло, ба амри Аллоҳ ҳама хуб мешавад. Ин ҳамун бародарое, ки ҳамин номера гирифтесан, занг бизанед, ситуатсиятонро бифаҳмонед. Дар ҳаққи духтарат иншалло дуо мекунем. Хуб, хуб, апаҷон. Майли, бача. Ҳамин Худо Сбербанк. нигаҳбонатон бошад. Дар паноҳи Худо бошед. Ҳо, ҳамин читона, паспортона сурат бигире, равон куне. Ҳоз мепартом. Хоб, зинда бош. Ба худо ку да таво беномусе, як хеле беоре, ки мега, ки мара дар камера нишон нате, маҷбур шидагим, ман нишон додагим, барое ки як хеле беномусе, фаҳмиди, як хеле хизмата дар падару модари худат расидаги нест. Бимбирен, як хеле мардак нашида бимбирен, суко, бля. Э, Алло хору залилтон куна, фаҳмидӣ? Алло хору залилтон куна. Кияд ҳамҷа ман мегум, бинависе, ту беномуси. Хорошо, ма беномусум, Аллоҳ мара медона, кия ма кием. Аввал худат партом, мо мардума партем, аввал худат партом. Ма мепартом, ма иншалло, ба амри Аллоҳ мепартом. 900 182 36 38. Замзам умра ҳамиҷа номери картара мегум, бинавис, ма закрепить кунам. Як холашкара камтарак духтараш дар ҳам Тоҷикистон мазаш гирехтааст, вазмин шида, ҳамура билет мегирем, равонаш мекунем. Як билет дар кора, ҳеҷ дига дар корум нест. Мега, нигоҳ ки зан ба ҳамун мӯи сафедаш ку бо мега, миён кор мекунам, метумуд, мега, кор мекунам, метумуд, мега. Як хеле бимбире беномусо. 900 +7 900 +7 900 182 182 36 38 36 38. 900 182 36 38. 900 900 36 900 182 36 38. 900 182. О, анамия, о, ба номи Гулчера мебурӯя, мега. Ҳамура ай ҳисоби худатон роҳӣ накунен. Э, ака, ман ранги ту ворӣ я чиқриканакам, мефаҳмӣ? Амира, мефаҳмӣ? Тоҷикира мефаҳмӣ? Ман ранги ту як чиқриканакам, ягон бизнесмен нестам. Ба як қари сайт дорем, ба як қари мебуроем, яҷа иҷа уҷа мардума ёрдам мекунем, фаҳмидаси мара? Ман ранги ту дар стройка кор мекунам, фаҳмидӣ? Наметонӣ, накӣ, наметонӣ, накӣ. Хубӣ карда наметонӣ, бадӣ та нарасон. Ишу надора, надора шу. Ҳозир бо мепурсимаш, бипурсимаш, шу дорӣ ё надорӣ, бипурсимаш, шу дорӣ ё надорӣ, бипурсам, беномус. Ишам бипурсам ҳозир. Хорошо, ишам мепурсам ҳозир. Шумо номус надорӣ, як хеле, як хеле ба номи Алло нами ку дар ҳамин ҷаштагем, фақат гаптон. Алло, апа, апаҷон, шумо шавҳар дорен, апа? Шавҳар надорен, а? Дар ҳамин Москва ягон ака, додар, хоҳар доре? Не, худам бароям, худам омадагӣ бароям, духтарам шуда хеста омадам. Зинда боша, апаҷон. Нигоҳ кунед. Ду ака дорам, ду ака дорам дар Тоҷикистон. Всё, апаҷон, зиғ наша, иншолло, ба хайра. Ҳозир ки да як кас нигоҳ мекун. Мефаҳмад, апа, мефаҳм. Хоб, апа, ту чӣ деуна? Ба хотири Алло кӯмак мекунем, модарҷона, гап нест. Мега, ки ту чӣ, ту чӣ, мега, девонагӣ дорӣ? Бояд ки девонагӣ дора, конечно, мехезан, тӯҳматат мекунан. Ҳамин шахсията намешиносӣ, намедонӣ, ки бечора ба як умеде дамау шумо занг зада, шумо мегирен, шу дора, зан дора, и хеле дора, о хеле дора. Ма бародарое ки дар ҳамин ҷаем, ба худо, ҳамое ки мисол адекватнен, мефаҳмен, ҳамаро медонен, ман дар шумо гап надорам. Ман ҳамо ҳайвоноеда ки дар ҳамин ҷа меоянд, мара чун чӣ мекунанд, чун чӣ гапҳо мезананд. Э шилам, ту чи ҳамаро беномус мегӯям? Тура ман беномус мегӯям, барое ки тия беномусӣ. Беномуса беномус мегӯям. За собой чизра чувствовать мекунӣ, ки ҳам хелет мегӯянд, часпид. Начаспид, бучид интернетам, бо пайдо шуд, иншалло. 1970 э. Бародарое ки нав омаден, ҳамеҷада як модар, ҳамиҷа як модар ба мо муроҷиат карда, як билет бояд бигирем ша. Як билет. Як билет, уқа билете нест. Салому алейкум, бахшиш, ма эфира тамошо кам, рӯи эфир гирифтам. Аллоҳ сари шумо бош, бародарои бисёр. Бахшиш, гапи бошем. Алҳамдулилла, ҳамиҷа дорум бародарои дастойне ки дастойни бачаҳое ҳастанд, ки алҳамдулилло нам хеле ягон чи намегӯянд, нам хеле просто мекунанд, на хеле голосовойро мекунанд ки Алейкум, сурат, бахшиш, ма эфира тамошо кам, рӯи эфир гирифтам номерора. Аллоҳ хеле сафиянам, хеле бародароро зиёд кунад, фаҳмидӣ? Нигоҳ кунед, бародарое ки нав ҳами ҷомеа, ҳамин рақамҳое ки мебинед, ҳамин модар духтарчаш дар Тоҷикистон касали гепатит будай, дар ҳоли вазмин будай, дар ҳоли вазмин будай. Ҳамин модар моро занг зад, ки илтимос, як билет, ҳами як билет мада бигирен, ба ҳамн болои сари фарзандма бирам. Ина, ина ланга, ина, ина. Охима, охи, бар падар ё чат налат баъди нашидӣ, паданалат. Ҳамун лангари язнатай, охи, лангари сувор шидай, та чӣ корот кадай, медрои аққурат мекунӣ, паати беномус, ла сара вайрон мекунам да. Кори фасад чӣ шуд? Оли надорум, ман кори фасад надорум, бародаро. Ҳозир мушкилии ҳамин модарро ҳал кунам дар кор. Мушкилӣ ана ҳамин модарро бояд мо ҳал кунем. Ҳамида 30 000 пули билет чай, бародаро. 1000, 2000 ягон рола бозӣ намекуна. 2000-и дига мепартем, 32 000 мерава. Бародаро, 50 рубл, 100 рубл ягон тайма утра зарар накардай. Илтимос, камтарак биен, ай Аллоҳ шарм кунен, назанен, гапҳои қабеҳ назанен, ҳичи наген. Охи, э бародарҷоно, илтимостон мекунам. Ман валло қасам, суми ҳаққи ягонта нахӯрдам, суми ягонта та хиёнат накардам. Охи, чӣ на мара ҳақорат мекунед? Биромадам, гуфтум, ҳамин модарро дастгирӣ кунем, ёрдам кунем барои ҳамин. Иншаалло, роиш кардам аз барои Алло. Зиндаву саломат бошед. Ҳе Аллоҳ, Аллоҳ хору залилтон куна, як хелта ба номи Аллоҳ, ку ба қадри инсону инсоният намерасед. Акаҷон, созӣ, хубӣ, ака? Ҳами рақамҳои роид кардам, як модаре камтарак ҳам хеле положениёш безеб шуда. Аз барои Алло, бародарҷон, чӣ қадаре метавонӣ, як дастгирӣ кирамо, ки ҳамира суи билетиш 32 ҳазора. Хай, иншаалло, ҷамъш кардесем. Хай, ай тарафи шумоам ягон кӯмак шава, хуб мешава. Ба номи Худо ку, бародарои азиз, бозам мегӯм, 250 нафарем. Дар шумо бугӯм, шумо беномусо, ту кати ҳамун лангари як оқибпадаре. Шумо ин миллата ба ҳоли бад оварден. Вазифаи э дафша имиҷа, беномус, дафша имиҷа, паданалатра. Чи ай ҳукумат гавзанӣ, чи ту мардаки бира давон оҷа ҳукуматдорора ҳукуматкунора гавза. Ту чӣ ҷомаи мада афсона нақл дорӣ? Киси зан худат гап зан наметавонӣ, бо як кас дигара печ кана, ки пашолтан нахуй ки инҷа. Бародаро. Салом алейкум, ака, модар бояд куҷо бупара, узбек? Не, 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 Тоҷикистон, ай Тоҷикистон, ай ҳамин модар ай Тоҷикистон. Э, бародаро, ҳамин рақамда занг бизанен, ҳамун модар ба видео қатитон гап мезананд. Валлоҳе ки мара халқ кай, ман намешиносам ай модара. Камтарак э гӯш ка, бирен, ҳами хоино медроен. Шумо хоино паданалато ку пешравӣ не, як бародартон намехоҳед, не раҳм дорен, не шавқат дорен. Бояд як каса бизанен, ҷазир кунем, бирен дафшинем ҷа. Шукрон, салому алейкум, гап нест. Ака, намешава, аҳамият натӣ, тӯҳматат мекунанд, тӯҳматат кесан, и хеле, ӯ хеле. Бародарое ки дар ҳамин ҷа мебинед, 300 нафарем, ин ҳамин рақами мондагиам, рақами як модарай. Ҳамин модара фарзандаш дар Тоҷикистон дар ҳолати вазминай, бояд ҳамин ба Тоҷикистон бирава. Ҳамин модар мегӯяд, ки 10 сол шуда, фақат ҷон меканам барои фарзандам, кори кардагима дар фарзандам рӯй мекунам, фақат чизе кардам барои ҳамин фарзандам кардам. Э, шумо як мушкилӣ як одама бидоне, як хелат, э, бесаводо, э, беақлое ки ҳамин ҷа медурен, ҳақорат мекуне, хатия ба сум намегзароне. Ин ҳамин ҷа дар як бор хитон дар хитон савол битен, ки ман ягон каса пул хӯрдам, ягон кор кардесам? Родной, номеро дар кора, номерои мара ҳамин даруни интернет да меои, брат. Бародарои азиз, ҳамин рақамҳое мебинен, ҳамин рақамҳо, якбор Юсуф бугу, ҳамин рақамҳое ки мебинед, рақамҳо як модарай. Модара фарзандаш дар Тоҷикистон дар ҳолати вазнин қарор дорад. Ҳамин модар мега, мара ҳичи сум пум дар кор нест, просто мара як билет бигирен, равон кунен, пеши фарзандам бирам. Ман намегум, мега ки ҳам худаш гуфтеса, ман ягон беномус нестам, ягон чи нестам, ман кори кардагим, ман барои доруи фарзандам равон кардагим ҳама чиз. Ма имрӯз 2 рӯз шида, фарзанди ман, мега, беҳушу бегӯш ховай. Майли, акаҷон, тай каши ма дане, ҳамун суми, ҳамун жилета да ҳамун парто, тай каши мара через футболка та дидӣ, ба ҳамин тай каши ма худам мегирам. Ту сума да ҳамун бародар парто, да ҳамун апа парто, ки хайри ҷону чава, тамом. Тай каши маво, э, онай дуругу то тай кашта кордоран. Э, субҳоналло, наход тоҷик тоҷик ҳақорат. Э, намефаҳман, ака, намефаҳман. Ё ҳамон одамое ҳастанд, ки душманои инами тоҷико, душманои тоҷикоанд, душманои тоҷикоанд, тамом. Биё, пасшон намерем, ки замзам умро ҳамиҷа кадомиш, акаҷон, кадомиш ягон гапи нито мезана, смело ручкаша биги, 24 соат не, 82 соат дига натона гап нависта, смело. Салом, акаҷон. Нигоҳ кунем, бародарои азиз, ҳамин рақаме ки дидесен, ҳамин рақаме ки дидесен, ҳамин рақам як модарай, фарзандаш дар Тоҷикистон дар ҳолати вазнин қарор дорад, бояд ба назди духтараш бирава. Аввал занг бизанед, ай ҳоли модар хабардор шед, баъд пул бигзаронед. Ман намегум пула бигзаронед, аввал занг бизанед. Хай, охи, ма чӣ бугум, ҳами ҳоли, ҳами дард, ҳами ҳоли касалира касалидор медонад. Ку дар бораи конкурсно гап занем, бля. Ака, ман рӯзи дуроз дар бораи конкурскуно гап мезанам. Агар ту худат мара нав дидеса бошӣ, ман ягон туш наметарсам. Барои чӣ наметарсам? Барое ки фарзанди ягон тоҷика ба қимор даъват накардам, фарзанди ягон инсона, ягон ғарибачара пешпоӣ надодам. Смело мегӯм, ки конкурскуно ҳаромхӯрен, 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 ай заҳри баданатон шава, ай качкои бинии гудакотон бубурӯя ҳар як рубле ки ҳамин муҳоҷирора фан мекунед. Барои одами баномус ҳам қабаса. Тамом, ака, илтимос, Хуҷанд ҳастам, эфир ба камтар кӯмак. Бародар, ки ту фазолат, оз ман медонам, ту кӯмак дорӣ. Наҷада ай ту да ҳолош безеби бад ҳам ҳастай. Баъд як ки мебинем, нами сар мешава, ман ҳолум безебай, ман ҳолум намечиай. Биё, рӯз момбити ҳамин модарра роӣ кунем. Алё. Ина ай ҷои кор занг задан, аққуратам шинавидем. Хайр, иншоалло, ба хайр ай. Нигоҳ кунед, бародаро, ҳамин дар карта, дар картам изо мекашам, партомш. Валлоҳи қасам, ягон майда изо накаш. 1 рублам хайрай, 100 000-ам хайрай, 50 рублам хайрай, бародар, ягон майда изо накаш. Смело биги, партош. Ҳамун 34 рубли ту ҳозир сари 32 000-и урусира решать мекунад. Аз барои Алло бикуниш, бира шуриглала гӯшод каҷала. Чи хеле, братан, мешава созум, ҳама как надай. Нигоҳ кунем, бародарон, анами рақаме ки ман мондагиам, рақами як модаре ҳаста, ки фарзандаш дар Тоҷикистон беморай, 2 рӯз шида беҳушу бегӯш ховай. Ҳамин модар гирьяра гирифтесай, ки майра як билет бихарен, роҳӣ кунен. Касе конкурс дора ё дар ай хуни мушт ҳаром. Ман мефаҳмам, бародар, ҳаромай. Хай, медонанд, ами ҳамаш медонанд, ами қиморбозо ҳамаш медонанд, ами пул ҳаромай. Ҳамаш как надо медонанд, как надо медонанд, ҳаромай. Не кадесиян, чӣ коршон кунем? Бо ту саровар кардӣ, суми ҷамъ кунира, роҳи сум кор кунира. О, Равшан, Алло хору залилат куна. Аввали номерда занг биза, қатиш гап за, амира занг биза, қатиш гап за, баъд мара гапа биё бинавис. Бадбахти худозада. Бародарҷоно, бинен, амира биен, я чиш кунем, билет милет ча бигирем, равонаш кунем, савоб мегирем. Ина бигардам, инам хеле акара бигардам, инам хеле акара бигардам, фаҳмидӣ? Инам хеле просто як голос мекунам, мегум: «Ака, инам хеле гапи чапа». Ина дуташа, сеташ уже сумошона партофтан, не эфир медурӯянд, не да эфиран, ягон ҷо да нестам. Просто инам хеле мегум: «Ака, инам хеле положение», мекунам. Ман намефаҳмам, ту чира медонӣ, чира намедонӣ. Шеринар ма биё, бародаро, накине, аққуран сара вайрон накине. Ба худо, мекине, аз барои Алло бикине, намекине, қадар ба худо ҳаргап ҳаргап назане. Э, яхета, Алло хору залил куна. Апаҷон, чанд сум шид? Я нигоҳ куне, апаҷон, мада скриншот куне, равон куне. О, мурим тапа, тез ки Гулзира Боболалиева мебуро. О, Абуҷаҳл чо кад? Э, Алла хору залил куна, бадбахти оқи падарен яхеле да. Ба номи Алло, Худовандам та миллионерам куна, ки ҳами муҳтоҷи шумори номард накуна. Ҳами та миллионерам куна, Алло ҳам та сумдорем куна, ки ҳами фақат ба номи Алло ягон каса пеш сар хам накунам, худам кору бора ҳал кунам, фаҳмидӣ? Бадбахтҳо барои 50 рубл, 100 рубл мегзароне, не занмон мемонад, не гудакмон мемонад, не як чизмон мемонад. Э, бадбахтҳо, э, ай Аллоҳ шарм куне. Э, бля, арӯс ина иш биромада, ина, э, бля, ҳама садай. Инами рақаме ки мондагиам, як модарай. Ҳамун одаме ки мара мегӯй ҳаромхӯр, исус, э, беномус, занг биза аввал, аввал ҳамира гап за. Эсемаймуш лашкар пашкар та биги дафшаамиҷа. Бадбахти мунофиқи, бадбахти курнамаки, тира хоки ҳамун Тоҷикистон куру залилат кунам. Бадбахти як ҳаромзодаи ту, ту пат айнаму унаму унаму яҳудӣ отат мешава, унаму яҳудӣ отай ту, беномус. Бародаро, инами рақаме ки дар намиҷа, инами рақам дидесе ку, инами рақам, инами рақам, инами рақам як модаре ҳастае, ки фарзандаш ҳозир бемора, 2 рӯз шид. Дуо кунед, ҳар кадомет надоре, валлоҳи қасам, дуо кунед, дуо кунед, хубтара дуо кунед. Чем аю ки меои наиҷа аққурат менависӣ, дуо ки бира бараҳанд, бародар. Фаҳмидӣ? Ҳаминҷа чема, ин ҳаминҷа меои маро ҳақорат мекунӣ ку. Дар ҳаққи ҳамин кампир дуо кунед, дар ҳаққи ҳамин фарзанди ҳамин дуо кунед, тамом. Кам тарак шармай Аллоҳ кунед, э бародаро, ба худо чӯ намефаҳмед шумо? Э ҳамин номусулмон, ғайримусалмон ранги шумо рафтор намекунад ба номи Аллоҳ. Нигоҳ кунед, бародарон, ҳамин рақами ман мондагиам, ҳами як модарай, ҳами як модарай, фарзандаш беморай, фарзандаш беморай. Ҳамин фарзандша 2 рӯз шуда беҳушу бегӯш ховай, бояд Тоҷикистон рава. Илтимос, ай шумо хоҳиш, бародаро, бародарое ки даст ба хайрем, бародарое ки ай дастон меояд, ҳамин мода 30 000 билет, 2000 раҳпулӣ, 32 000 дар корай, мефаҳме? Ҳамира бояд мо ҷамъ кунем, ҳамин модара битем, билетча бихара, билетча бихарем, билетча бихарем, бигирем, равонаш кунем ҳамин модара. Э кунте, охи ма, э беномус, ма ҳақората медонам дар кадом момент кунам. Шумо хун надорем, эмон надорем, фаҳмиди? Шумо любое время дар пастии инсонам, дар баландии инсонам, дар ҳама вақт ҳақорат мекунед шумо. Ҳамиҷон, ҳақорат чо накам асада. Ҳар он касе ки мора чӣ хеле мешиноса, барои худаш медонад. Алло хору залил кунад ҳама одамеро, ки ҳар касе чӣ қадаре метавонад. Бародарҷоно, аввал аввал лайка бизане ҳама каса, 300 нафар, ҳамин 300 нафар лайка бизане, ҳаминҷа 1000 нафар мешавад. Ҳамира мо дар мобайни 5 минут буд мекунем. Ҳамин лайка бизане, тамом, ҳамин лайка бизане, тамом. Иншаалло, одам худаш зиёд мешавад. Ҳамон одами хайрхоҳ худаш ба дасту пои худаш меяд ба ҳаминҷара. Ҳама каса рафтем, 5 минут лайк мезанем ҳама каса. Ина 2000 ҷамъ шидай, 2000. Ба номи Аллоҳ, гап несте, лайка бизане, иншаалло. Ба амри Аллоҳ, лайк моро ягон сум наметан, лайк просто пан мекунам. Ҳами гапи чаби моро мусалмон мардам аввал ба номи Худои, ба Аллоҳ қасам ку, ҳамин рақаме ки мебине, агар ягон бародари щедрый боша, инам хе дасти бар, инам хе даст пеши бар. Бародарҷон, агар аз зиндагит зиёдтӣ дошта бошӣ, бародар, ҳамин модара занг биза, билети ҳамин модара бигӣ, равонаш ки, беҳтарин кор мекунӣ, савоба мегирӣ, бародарҷон, агар ҳамхеле бародар боша. Мустафо Сафаров ака мега: «Шӯҳрат, биё, блокҳоро бар». Не, ман то кори ҳамин занака буд накунам, намерам иҷо. То кори ҳамин занака буд накунем, намерам. Бародаро, аз шумо бо як бори дига узбечка гапринг. Салом алейкум, салом. Узбек по-узбекски не знаю. Ҳамон бародарое ки агар ягон шаку шубҳа доред, ина номерош, занг бизанед. Агар одам мешудӣ, худат рӯӣ мекардӣ. Субҳоналло, Валихон, ман дадатам, ман ранги тиам муҳоҷирон. Ҳаминҷа да ина ҳам бародар нависеса, ки биё, блокҳоро бардорем. Мози либосҳомо алиш мекунам, мерам бо блокбардорӣ. Ман ранги ту як хеле як бачаи чиқританакам. Ҳамайда шарм кунед, э мардум, э валлоҳи қасам, э гудакҳои долбоёбини савишаледниё, ҳақорат накунед, мегӯм. Озод, пошёл вон отсюда, инҷа ҷои ту нест. Салом алейкум, айноми мардуми Исфара, мардуми Исфара, саломтон алейк, зинда бошед. Ҳамин бародарое ки нав омадем, ман як бор дига маълумота дар шумо мерасонам, ки бародарҷоно, ҳамин модаре ки дар ҳамин ҷа мебинед, ҳамин модар ба кӯмаки маву шумо ниёз дорад. Ҳамин модар фарзандаш касалай, бемор шидагай, 2 рӯз шида ба худ нест. Ҳамин модарро агар кадомет бошен, занг бизане, ай ҳолаш хабардор шен, худтон бибинед. Намихе ба видео мебинед, ба чизе мебинед. Хай, чӣ кор кунам охи, э девонаи Валихон, чӣ кор кунам? Лайк барои одам ҷамъ шиданай. Ту девонаи вообще худат? Э, сарма, ба худо, сара вайрон кардеси, э бача. Бачаҳои клуб, алейкум салом, хуш омадед. Рост мега, кадомет метавоне ёрдам ки, кадомет наметавоне, аз пай кору бору чохӣ. Девона кунта. Э, биё, бара, бара, Валихон, бира, дафша инҷа. Бира, ту зеби эфири мо надорӣ, бира инҷа. Бародарое ки нав омаден, ҳамин рақам рақами як модарай. Ҳамин модара фарзандаш беҳад вазминай. Бояд таъҷилан Тоҷикистон биравад. Кадомет ки бародаро даст ба хайрен, кадомет ай дастон меа, аз барои Аллоҳ ҳамин модара занг бизанед, ай ҳолаш хабардор шен. Боша ҳамин шерои нар бигирем билет, кадомет метавоне, билетча мегире, чӣ кор, ҳамин баро ҳамин модара дастгирӣ кардан дар кор. Накне, ба худо, бародаро, ба худо, ҳақорат мекуне, ита мекуне, ута мекуне. Э, э, отата фалон кун, мега, ама отам дар отай ма ку, э, гӯш ку, э, шукрло, отай ма дар тай қавра. Аллоҳ намета хору залилат куна, ки анамо отай ма бия каша барад, фаҳмидӣ? Анамо отай ма инамо қавр бия каша барад, бадбахт, фаҳмидӣ? Худои худовандо, агар ота надошта бошӣ, ранги ма ами отат боша, ранги ма ор беотат куна, фаҳмидӣ? Бадбахтӣ, мунофиқи ҳаромӣ. Э, Аллоҳ хорот куна, э мунофиқ. Ма, э, э, сука, бади нашида, э тварь. Ман намедонам, ҷои модераторо ҳастанд, нестанд, чӣ гап. Гап ҳаме ки, бародарҷонои, ҳами модар дар ҳолати безебай, духтараш дар Тоҷикистон 2 рӯз шуда беҳушу бегӯш ховай. Ҳамин модарра бояд билет бигирем, равонаш кунем. Бояд як билет бихарем, равонаш кунем. Агар ҳамхели бародаро, илтимос, аз шумо хоҳиш, ман намегум картаи мада партоед, ма ихема хел. Занг бизанен, ай ҳолаш хабардор шем, ба видео бибиненаш. Не, дафшон ки, ҳеҷ кара ҳеҷ не. Дурӯғшо чудай. Ҷо пайдо шуд. Ай ҳаво. Каман партофтум ай. Ҳар касе чизе мекунад, аз барои Аллоҳ мекунад. Андре, бародар, шӯҳрат, ман наметавонам дода. Эфир туда чӣ хел даром? Эфири ма дар дуромадагӣ бо чӣ хеле бояд бидурой. Бародарое ки нав омаде, хуш омаде, бародарҷоно. Ҳар касе ки ҳаминҷа нав омад, ҳамин модар дар ҳолати безеб қарор дорад. Ҳамин модарро бояд чӣ кунем, э Тоҷикистон равон кунем. Мо охи ягон чунбандӣ неста, ти ягон тӯпои бесавод нести. Ҳама одам мисол чӣ мекунад? Занг биза, видео қатъи қатъиш гап за. Модар, да чӣ, апаҷон, холаҷон, да чӣ ҳолӣ, чӣ мушкилӣ дорӣ, бипурс, баъд бира бикохӣ. Братан, илтимос, рав да ҳамо объекти стройкада кор кардам. Иншаалло, мерам, и кор ма успеть мекунам, иншаалло, ишнам успеть мекунам. Ҳозир ҳамин модар ба ови дида гирён занг зад, дар пеши ҳамҷа бародарои будан медонам. Ҳамира иншаалло корша ҳал кунам, ки ба ҳамо пеши фарзандша бира. Э, худо хорот кунад. Сбербанкай, ҳо, Сбербанкай, Сбербанк. Мами Сбербанкай. Ҳаҷи ина нигоҳ, уже мошеннико уже ҳами холара занг задесиян. Холаи қака, у қака, и хелка, у хелка. Узбе. Алло. Апа, ягон кас да ягон код под нате, ягон коди карта нате, номери карта меган. Бугӯ, ин ҳами номером да карта. Меганад, ина СМС омад, чӣ омад, ягон кас да нате, мошенникоанд. Ана кадомеш ки мехоҳанд қатъи суҳбат кунанд, ҳолта хабардор вардор, қатъишон гап зад, тамом. Но ягон кас да код нате. Чанд сум гузашт? Майли, апа, хоб. Ба номи Алло, э мошеннико, шумо кайбас мекунед. Уже хола да инами ираби СМС кардесиян, ки инаи гуда каи хекне, унао гуда инаи кодаи такне. Э, Алло хортон кна, э бадбахто, э бимбирен, э ба номи Худо, э тавба. Ҳамин рақаме ки дидесен, ҳамин закрепить кардага, як модаре фарзандаш дар Тоҷикистон бемор. Мегӯяд, 2 рӯз шида беҳушу бегӯш ховай. Ҳамин модар бояд срочно билет бигирад, Тоҷикистон биравад. Билет бигирад, Тоҷикистон биравад. Аз барои Алло. Инами рақамода карта дора, инами рақамода ватсап дора, инами рақамода ҳама чизе дорад, ки шумо қатъиш рӯ пару гап занед. Ҳар кадомет мекунед, ба хотири Аллоҳ кунед. Барои ки наҷа сари мара, барои ки холара уже мошеннико фиреб карданиям. Фаҳмиди, холара мегӯянд, ки ина хола уже рӯӣ кард. Мегӯяд, ки код меояд, кода бите, чунчи чунчи. Фаҳмиди, аки бояд ҳаромхӯро аз ҳалолхӯрда ҳаромхӯр бисёр медонам охи. Уже хола рафтан, оз як кодат меам, кода мо рафте исусы. Ба номи Алло. Ҳой ве, Алло хорот куна, э бадбахт. Ака, худат чӣ? Чӣ кор кардам худам? Худам чӣ кор кардам? Бугӯ. Худам агар бугӯй, ки барои гузарондан бугӯй, бародарҷон, ина уже гузарондам. Ман ранги шумо ина муҳоҷирбачаям, ина гузарондамаш, бародарҷон, ина 1000 рубл. Ина чек пекш қатъяй. Салому алайкум, краса. Алайкум салом. Лангулит. Ака, лангулит ҳамагу мошенника. Абдулло, ту одами хуб нести, праимҷа там қавми лути ам тараф омадӣ уже. Ой бихоям ҷа. Бародарое ки дар ҷо омаден, бародарҷоно, ҳамин рақаме мебинем, рақами як модаре ҳаста, ки ҳамин модар ҳозир дар як положение. Ҳамин модара дастгирӣ кунед. Ҳамин модар бояд Тоҷикистон ра, фарзандаш 2 рӯз шида беҳушу беҳод ховай. Фаҳмиден? Лангари ҳоҷи давлат, ту паат ҳоҷиам нестӣ. Чӣ кор кардай лангари? Бугӯш, ки чек шикатен, лекин наличка дода. Амура мегӯм, охи, баъд ҳами девнаанам як хелш, худоягар. Ҳамн бародарое ки нам ҳамиҷа дар дуромадаесем, бародарҷоно, ҳамин модар фарзандаш касалай, фарзандаш беморай. Ҳамин модара фарзандаш беморай. Ай мо хоҳиш кардесай, ки бояд ҳамин билет бигирам ба фарзанд, ма э ба хидма билет бигирам, бирам пеши фарзандам. Ай шумо хоҳиш мекунам, илтимос, агар бутонем, мара дастгирӣ кунед. Хай, ҳамхели бародарое ки бошад, ки ҳамин модара дастгирӣ карда бутонад, бародарҷоно, ҳамун рақами телефони худчай, ҳамун рақам, рақами телефони худчай. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш, кадоме ки ай дастат меяд, шерои нар, илтимос, аз шумо ҳамин холара дастгирӣ кунед. Агар ҳар чандам ки наметоне, ҳар чандам ки наметоне, ай дастон намеояд, дақш дуо кунед, дақш дуо кунед. Дақи ҳамин модар дуо кунед, иншолло, ба амри Аллоҳ. Диде ки Худованд ҳами як бандаеша овард, ки ҳалли ҳами кори ҳами холара дар як секунд ҳудкат дод. Фаҳмо? Ҳамон бародарое ки ҳақорат мекунед, накунед ҳақорат, тешорона ба худои, хеле беҳудау беҳуда, беҳудау баҳуда ҳақорат мекунед. Тавба кунам, худо, девонае чие шумо? Я хеле ба номи худо мерен ку, ҳамон одамое ки ҳақорат мекунед ку, мерен, мерен ҳамтари қиморбозо даҳан, фаҳмидӣ? Қиморбозо даҳан, қиморбозо ҳаромхӯрое ҳастанд ку, данамбо мерен, миллион бой метен, мерен, миллион аз сарф мекунед, чишмтон намепаран. Ҳамин ҷа мо як бечораро дастгирӣ кунем, ёрдам кунем ку, тавба кунам, худо, не занмон мемона, не гудакмон. Любой ҳақората да ҳақ мон мекунед. Ман намедонам, шумо чӣ тоифа одамоед. Ай, Алло худаш медона. Хай, мон бисёртар партоем бо ягон. Э, ҳамун пула натонистесан партофта, ҳамун пули билетча партоян, аз барои Аллоҳ, тамом. Дига ягон чизиш дар кор неста. Ҳамун пули билета ҳамун холада занг бизананд, пули билета партоян, халос. Дига мо ай баҳри дига ҳама корш гузаштем. Ӯ хола мега, ма да ягон чиде, ман пули билет ма ё ки билетам бигира, як кас равоном куна, тамом. Дига ман ягон мушкилӣ надорум, мега, просто ҳамин билет ма бигира, равоном кунам, мега, тамом. Салому алайкум. Аном як Парвардигор, ҳақорат мекунанд, э худо бизанам. Ай дастам омадагиро партофтум. Зиндаву саломат бошӣ, саломат бошӣ, бародаро. Инам занг бизане, номерои худчай, худаш мевардора, худаш қайтон гап мезана. Охи, пат чунбандӣ неста, охи, ақл бугум, беақл, ен ақл беақл несте. Охи, ҳами одамои ҳақорат мекуне, мара ҳаромхӯр мегӯен, ихе меги, занг бизане. Охи, дух намекуне занг заданда, фаҳмидӣ? Дух намекуне. Шумо просто дар пеши мардум, дар пеши мардум показуха мекуне, ки шумо типа одамои чиш меган, хеле джентльменш меган, интеллигентиш меган, джентльментиш меган. Ака, типа ҳам хеле не, шумо сари дилтонем па. Ба номи худо, ҳами одамое ки ҳақорат мекунен, мо ку нами ҷоз ҳақорат мекунен, хиёле мекунем, ки ҳами қиморбозо ку ҷарастона бировардагиам. Ака, номеро танали, занг мезанем. Али насиб боша, менависем, шер на менависем, иншалло, зиқ наша, менависам. Ҳозир ҳама кори ҳама холаро буд кунем. Апа, апа, ту як талбандаи. Алло. Чо кади, апаҷон? Чанд қа ҷамъ шудааст? Не, ҳол нашида, нафаҳмидам. Алло, алло, алло. هر روز Тавба, тавба, бародаро, 500 нафарен. Ин ҳами рақаме ки мебинен, ин ҳами рақаме ки мебинен, ҳами модар фарзандаш. 2500. Ба худо, 2500 мегашида. Э беномусое ки нам ҷа медурен, ҳақорат мекунен, э беномусое ки нам ҷа медурен, мардум айраҳ мезанен, ку Аллоҳи, Аллоҳи бузург ҳоли нами модар дар сартон бизанад, ки ай фарзандтон бубинену баъд бифаҳмед. Ку бифаҳмам, брат. Бародарҷон, нами рақаме ки дар поён мебинед, ҳамин рақам як модарай, фарзандаш дар Тоҷикистон касали гепатит будай, 2 рӯз шида беҳушу бегӯш ховад. Ҳамин модар мега: ма ҳамин суми коркардагима фақат барои дорувои ҳамун коркардагиам. Ина ҳозир ҳолати ҳамун кӯдак вазъ шидаи, модарша файрод кесанд, ки биё, надора ҳамун маблағера ки надора, ҳамун маблағера ки пеши фарзандаш бирава. Аз барои Аллоҳ боша, ягон бародарои хайрхоҳ, ҳамин модар да як билетай, ҳамин модара худтон занг бизанен, ай ҳолаш хабардор шен, ҳамин модара худтон бибинен, баъд бигзароненеш сум ёки чизиш кинем форатон. Я по-узбекски не знаю, брат. Э, бар падари хичам налад, ай фарзандшам налад. Ҳам хеле одами бада, ҳам хеле баде, ки имрӯз як зан дар ҳолати безеб қарор дора ва ҳам хеле шағоливу шайтонӣ мекуна, меоя, меоя, ин ҳам хеле ҳаромӣ мекуна ҳамҷа. Худованд ай худушу ай фарзандаш бибинад, пати беномус. Нахо инсон, нахо инсон ҳами қадар беномус боша, ки ҳамун рақами ҳамун модар мондагӣ, ай занг биза, ай ҳолаш хабардор ша, бипурс, кани ҳамун кияй, чияй, баъд ту мара биё ҳақорат ки, беномус. Алайкум салом, алайкум салом. Ту худат, ту худат чанд қа хайр кардӣ? Ман он қай хайр кардам, ки бачани зурастум. Ту пати беномус, инами худат бикӯ, инами беномус, ту худат бикӯ аввал хайра, ту бикӯ. Ман ҳамон бачани ҳамон зурастум кардам, алҳамдулилло, Худованд қабулш кунад. Фаҳмидӣ? 400 нафаре, бародаро, ҳамин 400 нафар. Аз барои Алло ҳам модара номерашта аввал занг бизанем, мегум, эй, бипурсе, чӣ ҳолай, дар чӣ состояние ҳам модар. Баъд фикртона куне, фикртона нависе. Бля, иқа беномусам, ба худо, иқадар беғайратам. Рафаданала худо намезеба. Баъде ман шумо ҳаромхӯрора, шумо ҳаромхӯрора, шумо қиморбозора гап мезанам, ҳаромхӯро. Саломат бошед. Ин ҳами одамое ки ҳозир ҳамҷа медуран, ҳақорат кесан, нависесан, ё ҳамун одамои ҳамун паданалати беномуси даюси эсемаймунан, ё ҳамун ҳаромхӯрои қиморбозое, ки ман ҳақоратшон мекунам ва ман гапшон мезанам, унам воҳан. Ин ҳами одамоан. Одами раҳбаро скира дар рафтеса, мара намешиноса, намедона, кор надора, фаҳмиде? Ин ҳам беномусо, инам ёан ё. Салому алейкум. Лангари куҷода? Лангари неста. Эсе маймуни паданалат, агар метонест, ай даст чи ёрдам меомад, ёрдам карда метонест. Ҳо, наму занаке ки 2 рӯз пеш лангари ай дуруни хонаш эфир кард, барои фарзандаш пул ҷамъ кард, ки Тоҷикистон равонаш кунад. Ана ҳаму занаке буд, ки эсе маймун бировард, гуфт, ки лангарира тӯҳмат кан. Ҳаму лангари бо мардака хес ба хонаша рафт, дастгириш кард, ёрдамаш кард, Тоҷикистонаш равон кард. Як хеле беномус гав мезане. Бамбаре, беномусо, нахо нашаво, бара ҳамқа мардуми паст боше, ки шуморо як картабоз, як қиморбоз, як ҳаромхӯр, як паданалат ба ҳамин раҳо бубара. Чо каде? Кран кор кадеса? Ҳама 700 нафаре, ки дар ҳама ҷа ҳасте, 700 нафар бародаро, ҳамин номер номери як модарай. Ҳамин номер номери як модарай. Ҳамин модар дар ҳолати безеб қарор дорад. Фарзандаш дар Тоҷикистон ана касала, бемора. Ҳамин модарда як билет харидан дар кор, равон кардан дар кор, тамом. Дига ягон кор кардан дар кор нест. Охи, ба худо, моам, охе бародар, моам инсонем, моам одамем. Охи, ҳамин паданалато моро ба ҳамхелӣ ҳақоратошон. Охи, зани тура ма. Алло, апая, буро ҳаму Сбербанк бибуро, айсар бидро, ҳамура скриншот ки равон ки. Охи, зани тура ма, аввал гапзаниро ёд гир, ёд гир. Зоидагии тура ма бимбире. Номша бибо чия? Ина, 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 нигоҳ кунед, ина номша. Бема паданалата нигоҳ кун, номша нигоҳ. Э, бимбире, иком шас не да Питер дан бува да хирам падар налак ҳаром. Аҳ, бля, 700 нафарем. Алейкум салом. Ҳақорат кине, ҳақорат кине, ҳақорат кине, ҳақорат кине, тамом, ҳақорат. Инами пад нами эспес миен ку шумо оқи падаро беномусо. О зано табугом эсем Шарипов, инами пеши мардум да. Басай та инами гап. Агар ту мардаки ба номус бошӣ, инами гап ту да басай. Ма ягон кас аз сумша нахӯрдам. Эй, эй, мара гӯш кине. Стройка идёт, конечно, идёт. Ма суми ягон кас. Эй, ма ранги ҳам паданалати эсемори фарзанд ягон та нагуфтам брат тринка бозӣ кӯ. Фарзанд ягон та нагуфтам биё 1xBet бозӣ кӯ. Биё ку фарзандтона, эй, фарзандотона ба қимор даъват кардестай. Фарзандотона ба қимор даъват кесай, ба 1xBet даъват кесай, беномусо як хелет миен очаи мара ҳақорат мекунен. Бимбирем бля. Даҳана бира даст шамиҷате. Биё айлам ҳақорат кунен. Биё, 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 биё. Биё, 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 гап зан. Биё. Салом алейкум, салом зин. Бепадаран ҳар гап мегӯям шумо тоҷиконда. Алейкум салом, ту чӣ ба зани мардак ҳақорат мекунӣ, дар никоҳи ту набоша. Ман амра мерам никоҳ мекунам, баъд конкретно баъд мекунам ам корма. Оли тамошо кӯ. Тамошо кӯ иншолло. Бародаро, ҳамиҷа да биён ҳами ӯра дафт кунем бирава. Ҳамин рақаме ки поён да дидесен, ина замзам умра насага, ҳамин рақам рақами як модара фарзандаш дар ҳолати вазмина. Бояд ҳамида як билети самолёт бихарем. Як билети самолёт бихарем бирава тамом. Инами номерош да занг бизанен, қатиш гап занен, ай ҳолаш хабардор шем, баъд пултона партоем, баъд чӣ кунем. Фаҳмиде? Э, вай дух кунасни Тоҷикистон биёя, вай дух кунасни Тоҷикистон биёя. Та ҷо медонӣ? 6 сол шуда дар Тоҷикистон нест ӯ беномус. Ӯ даюс. Ӯ даюс ай, охи даюс набоша. Чанд сум партон брат? Чанд суми ай дастат мея, Аллоҳ ҳамон худаш медонад. Чӣ қадар ай дастат мея. Ин ҳами ҷадан ҳами беномусҳои беғайратҳои душманои ҳами душманои ҳами миллати тоҷик ин ҳами намемонанд ки ҳами кампир да як пул ҷамъ кунӣ, ин ҳами кампир да ина на ин ҳами қадар сум ҷамъ шуда. Ина ин ҳами қад сум ҷамъ шуда дар картаи ҳами зан 2400 бояд ана 30 000 ҷамъаш кунем ки билет бигира бирава касе. Бародар, мо ҳам як бор тоқат мекунем, мо ҳам як бор хаб мекунем, ду бор хаб мекунем. Мардаки ма э ма қати вай биромадам, вай қати ма қати вай бубром, ма қати вай биромадам, вай дух накард қати ма гап занда. Ма вай ян ҳамун кору борша безеб кардам ки вай ба худо ку дигар ачкияш чорчишман ҳам хеле мондагӣ ҳам хеле шиду қати ма дух намекунад гап заданда. Ту мара нагу қати вай эфирда биро. Иҷа ҳамаш қариб занако бидиян чи мардако беномус. Ози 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 ин ҳами давру замонда акам як хел мардак та қаҳр накуна, ҳами занако шеринаршидагиан ки любой ҷода пешсафан. Любой ҷода. Э бача. Бача билет чанд сум аст? 30 000 мегӯй брат? О, 30 000-а. 30 000-а. 30 000 мегӯш. Номерота надодӣ ку. Тоҷикистон ба пеш. Оле метумад, оле бе ман кори буд кунам. Э, ё намефаҳмам, риш дар баъд хоинон ҳами ҷамъиен ку, иғво медозен. Э, анам хеле иғво медозен, инами хеле паданалато хитон ку, даҳо нау мирхонаотон лаб задагиян. Ана хеле бояд анамиҷа ку як каса печка куне. Э, бар падартон ала. Билети диҷо Тоҷикистон, билети Тоҷикистон. Дурӯғ нагӯ, билет 10 000. Хайна, 10 000 боша, 10 000 ҳам да парто брава, билет бигира. Надорум, инами хеле надорум пул, инами хеле пул надорум. Э, паданалати Диловар, ман ранги ман намедонам, ту кор мекунӣ, намекунӣ. Ман дар нами стройка кор мекунӣ. Нами стройкара дидеси, беномус? Ина формома пӯшида омадам. Ҳозир ҳамаи нами блокҳоро ба кран мебурорум, боло мебурорум. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ ана ки мара? Ин стройкаи қафои омада, ҳамаш бачаҳои узбекам. Ҳаминҷа да 15-20 тоҷик кор мекунад. Мефаҳмӣ гапа? Ман дигар ҳечи намегум. Кадомера эмону тавфиқ мета, 800 нафар гапи мара хушрӯ гӯш кунед. 800 нафар, ҳамин модара занг бизанен, ай ҳолат чӣ хабардор шен. Ман дигар ҳечи намегум. Паноҳи ҳамат ба Худо. Фаҳмидӣ? Мардак шен, мардак шен, ҳақорат накунед. Ин ҳами эсе маймун картаи вай дасти даст ба номи Алло. Муслим Шарипов, паданалат, ҳами Шарипов дар ҷони ҳами чӣ задагӣ. Очаи шуморо ма. Э, аю ча хӯрад мекунам? Э, бамбре, беномуси ҳаром. Ҳамиҷа 800 нафарен, ҳамиҷа 800 нафар. Брат, худат шарманда накун, дигар ҷо кор кун. Брат, худата шарманда накун, дигар ҷо кор кун. Бояд чӣ дар стройка кор кардан западло? Баланд бихон. Ман ҳами ҳозир як чиза фаҳмидем, ки ҳами 90% ин ҳами дуруни ҳамиҷа ку хонда наметонем, шинавида метонем, хонда наметонем. Ҳамиҷа чӣ хел ҳақоратҳо рафтесай, фаҳмидӣ? Ора намебинед, ҳами ҳақорати мара мебинед. Эшон дар кадом тарафи? Дар тарафи Москва. Ака, ягон монтаж манави чанд рубл кор кардисам? Намедонам, ман намедонам. Ма, брат, наре. Гӯҳ накун. Ман дар стройка кор мекунам, медонам. Охина ё гуфтесиан, падарон ҳаминҷа нанавистесиан, ё ҳаромхӯр омадагиам. Фаҳмиди? Ин ҳами гапҳоро, ин ҳами гапҳоро ҳамун ҳаромхӯро менависанд, ҳамун ҳаромхӯрое ки ба суми шумо муҳоҷиро, фаҳмидӣ, Лексус харидагиан, БМВ харидагиан, хеле кантов галубоӣ мезананд, баъд анаи дурунои мазоро меран, аузубиллаҳ меган, чойо ча меган, қатӣ теноку янам вонам, ё анама ҳаромхӯрон анам хеле ке мекунанд. Намҷа навистесиям. Бародаро, инами рақам рақами як модарай. Инами рақам рақами як модарай. Ҳамун модар вазъияташ дар вазъияти безеб қарор дорад. Занг бизанем, хабардор мешавем. Э, бача, нумебироре, кира занг бизанам? Ҳами техназор дуромада боша. Алло. Хачик технадзорный пришел. А, вызов сделал, 9 часов завтра будет, да? На подъем будет? Давай, я здесь жду. Тагон беномусира би, эй, бамбаре, эй, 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 мардак несте, ба худо. Ҳамин одамоде ки ҳақорат мекунед ку, мардак несте. Одамое ки мегӯянд дастурка кор кардан запала, ӯ дугонаи дима ҳаям, барои ҳамин мегӯям. Ман медонам, охшерина, и ҳамаи гапа медоне, ки мега? И гапа анамо одамое мегӯянд, ки шерина, анамо гапҳои, и гапа анамо одамое мегӯянд, ки ҳаромхӯранд, фаҳмидӣ? Қиморбозанд, фаҳмидӣ? Қиморбоз, ҳаромхӯр, паданалати эсем шариф бори мардума, фарзандоша ба қартабозӣ даъват мекунанд, один xb даъват мекунанд, фаҳмо? Анамо падарои беномусоанд, фаҳмидӣ? Ман зани о, анаму хел, анаму хел, анаму хел, анаму хел, оп, анаму хел. Рафтем, ҳақорат кунем, ҳақорат кунем. Как ты? Нормально, Сара, у тебя как? Э, бас кунем, рафтем. Кори савоб мекунӣ, лекин гизалаш наша ҳар кас. Э, бародар, чӣ хел гизала намешавам? Паданалат, ҳами поён очамо, занма, гудак ҳақорат дорад. Чӣ хел ман сарам вайрон намешавам? Ба номи Аллоҳ ку, худоё, тавба кардам, и хеле беғайрату беномусӣ, хеле одама ман надидесам. Чанд сол шуд дар Россия? Я 12 сол шуд, 13 сол шуд. Беақл. Иди газуй отсюда. Чӣ? Ҳақорат накунедон. Намекунем шумо ҳақорат. Ҳозир агар бародарон ҳамҷа ку, агар ҳамаҷа конкурс ташкил мекардам, фаҳмидӣ, қиморда даъват мекардам, шери нар ба пеш мегуфтанд. Ту нари, ту шери нари, ба пеш, шери нар, ан ҳами хел мегуфтанд, фаҳмидӣ? Ҳаме нигоҳ кунеда, пайғамбар худо саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд, ки нишонаи яке нишонаи охирзамон ҳамие, ки ҳаром ҳалола лағат мекунад. Ҳаме ҳаромай ку, ҳаме ҳаром ҳалола лағат мекунад, фаҳмидӣ? Ина ҳозир ҳаму хешидеса, валлоҳ, ҳозир ҳаму хешидеса. Ҳаме ҳаромай ку, чизи ҳаром ҳалола ку анамита лағат кардеса. Қиморбозӣ бисёр шидесай, мардум фиребкунӣ бисёр шидесай, мошенникӣ бисёр шидесай. Ба номи худо, одаме ки на самом деле ҳаме дар ҳақиқатан ҳалол кор кесай, дараи ҳалола дигар нест, боварш намекунам. Ба номи худое, ба худо, амешо, буро, э бача, э, бира, дафша инҷа. Киҷо бурум? Бира, дафша инҷа, типад. Оли ку кран, кран, кран намедонам, кран охиҷада гап дар крана. Кран қабул мекунам шо, намекунам шом. Ма дарои ҳалол, ҳало баракат бта. Булух буро, булухта парто. Чӣ ма мепартофтам? Ай пишти ҳам яхел беномусу. Э бача, ту чӣ кораи разнорабочий? Нафаҳмидисам, ҳалол ай ҳаром. Брат, Михаила дафт кун. Каниам Михаил? Охо ман задагим Михаилшам, Пихаилшам, фақат мемонам, номи тоҷикӣ намедонам. Дар паноҳи худо бошӣ, ало нигаҳбонат боша. Худам бовар кунӣ, накунӣ, хай, бовар кунӣ мекунӣ, накунӣ, алло баракат. Миша шӯҳрат нав да ака, зинда бошӣ, номардора гӯш накун. Рост мегӯяд. Салому алайкум, додар, гунаҳгор накун, дашном намекунам. Дар кадом давлати? Дар Москва. Тоҷикистон мо ҳамеша бояд гирифтина. Медонам, ту димамо, ту номта димамон, димао нава акатона она димаол я видеош кай нишонтон метам. Чӣ гап, ака? Ҳамин як модаре, ҳамин модар, боварам кунед ё не, беҳад беҳад ҳами хеле мега, ки билет бигирен. Мея, билетам гирен, духтараш дар больница хоб дар, дар больница хоб дай. Мега, як билетам бигирен, роем кунен, тамом. Ҳамин модар да боша ягон возможность, ягон одами билетгир, аз барои Аллоҳ ҳамин модарда як билет бигире. Ҳатта ин надорӣ ту, ақлам надорӣ ту. Ҳамин ақл шумое, бира, зинда бошӣ. Ман стойка кор кардам, куни ҳалол ба даст омадастам. Зинда бошӣ, шерина. Худованд нигаҳбонад, акаҷон, ҳамамон ғарибода, иншааллоҳ. Зинда бошем, бародар. Ман як сухан кунам, ҳабиб. Э, намешава ё мардак нестам. И як аз ҷумла намиҷада, айнамиҷада ку, айнами як, айнами 100, 150-таш ду одам, се одам чанд аккаунт хат медонанд. Ҳамн қанчиқа, ҳамн Германия, ҳамн голубое ки дар ҳамн Германия хича кунтӣ гузарондага ку, эсеми паданалат зани тира ку, инами занаш аз занталоқи беномусай, уна муа ин корора мекунад. Инҷа ягон кас дига неста. Номеро лангара навис, номеро он по-русски. Э, намефаҳманд ё? Салом аз Бухоро. Бухоро, алайкат салом. Чӣ ба худат намегирӣ билет? Охе, ма тира намегум, ту бира билет бигӣ. Ма ягон тай тира нагуфтесам, ки билет бигӣ. Ту нами ранги ма ори, ранги худат ори, ранги наи бародарои дига ори, 500 сум, 1000 сум дошта бошӣ, бародар, хайр ку, тамом. Ма ҳамн чени бидагим, ай зиндагим зиёдтӣ буд, 1000 сум буд, 1500 буд, 500 сум буд, аз барои Алло кадимуш. Била, як хелта бародар гуфта, як хелта мусалмон гуфта дур омадем, кори ҳамин холара буд кунем. Ман нагуфтам, буд ҷа очаи маву зани маву семьяи маро ҳақорат кунед. Чӣ хеле мардакем, била? Э, номус дорем, ба худо. Шумо аввал ҳами як бор ҳами модар да занг бизанем, бигӯем, чӣ ниёз дорӣ. Алейкум салом. Алло, апа, ай куҷои Тоҷикистони? Куҷои Тоҷикистон бояд бирай? Ман Турсунзода. Турсунзодааш куҷо ай? Регар. Ай Регар? Ҳо. Духтартон дар ҳамон больница Регар хова? Ҳо. Ҳозир чанд қама? Бовар накунӣ. Хуб. Бовар накунӣ, адресои мепартом, рафта бинед духтармо. Ё Аллоҳ. Э, иншолло, бахайр. Бачаҷон, айбо али ман гап нарасад, ту бобам ҳеҷ бар як ҳамин ёрдам тиян гашта омада. Ма ҳамо ки билет гирифта тед, бо ма омада кор кара, ҳақша метиям. Ман ба ҳеҷи дар кор не. Мекунем, иншалло, меоем раша, апа. Ман медонам, иҷа да апа, намиҷа 50-60 кас ёрдам кунад, 10-таш беномус айнам хеле ҳақорат мекунанд, ки ба хайра, иншаалло. Аида ҳақоратҳои вазнин мекарданд. Худата дар таги гап намон. Ман ба ҳеҷ ки дар кор нема. Мана 55 ба даромада, ягон кас ягон чиз напурсиде. Иншаалло, ба хайр, апа, нигоҳ кунед. Духтарама бинам гуфта, ҳамин кора кардам. Иншаалло, ба хайр, ай хола. Ҳозир бемеомем дарахша, иншаалло. Бачаҳои Регар, ҳамин хола ай Регара. Бачаҳои шаҳр, бачаҳои Турсунзода, биен, ҳамин нанг номус кунем, биен, илтимос. Майли, ма шумо да ҳаромхир, ма кисиёча, ма оқи падар, ма лаънатӣ гуфти шумо. Биен, ҳамин холара ёрдам кунен. Билет чанд сума? Билет 30 000 ай. Билет 30 000 ай. Ҳозир ма мо 30 000 ай. Ҳозир хола, ба фикрам, худое накунад, 3000 ҷамъ шуда. Ай пиштиам хеле беномусову анам хеле даюсора ку дига намешавад, дига ягон кор карда. Банга задай, ҳангас дорем. Ина боз задан, бангимон бировардан. Э Алло, хортон куна, иқа беномусе, ба номи Алло, и қадар беномусе, иқа даюсе. Ина карташ да, ина миҷа да, чӣ хеле ина Замзам умра навистагиай ку, ина параш да, ина привязывать кардагиай, бародарҷону. Ина бигирен, занг бизане, бигирен, занг бизане, ба бикунен аму хайртона, ба бифаҳмен кия чия, ба бикуне. Реал Мадрид мега, парто номераша. Хорошо, я номерат метам, занг бизан. Ҳозир, нами ҳозир занг бизан. Ман ҳамиҷа да қатъи хола группат мекунам, худат ба даст пои худат бигиреш. Биё, акаҷон, биё, акай Реал, биё, ина биё. 900 985 349 66 22, ё ки инами номерое ки дидестен, инаҳа, ина, ина, инамиҷа да буромадагай, номерои ҳамун холай. Хитон занг бизанен, ҳам хеле қатиш гап бизанен, паспорт чароӣ мекуна, билетча бихаред. Мешава. Агар фоида набинӣ, корро намекунӣ. Фоида мебинам, фоидааш ҳама ки савоб мегирам, ин ҳами қа фоида мебинам, тамом. Баъд ҳаром хӯрдаги, фақат фикртон дар ҳарома, як хеле. Ба номи Алло, ака Реал, ҳамиҷа даи Реал Мадрид навистагӣ ку. Қасам бихӯр ку, қасам бихӯр, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, агар ҳами 1 рубл ами хола ман бихӯрам ё ки бигирам ё кордошам, ту алҳамдулиллоҳ навистагӣ, номта рута сиёҳ кардагӣ. Ту алҳамдулиллоҳ нанавис номта, э беномуси даюс. Ин ҳамиҷа номери хола, ина ҳа, чихе намебурӯя? 900 900 +7 900 182 182 36 38. Бинависе, ягон кас, бародар, ҳамира бинависен ҳамиҷа. Алҳамдулиллоҳ занг биза ҳамун холаро, ҳамура занг биза, ҳамура занг биза, э шағол, ҳамура занг биза, биги ном таълиш ку. +7 900, +7 900, +7 900 182 36 38. Нози бе. +7 900 182 36 38. Ина номераш, ина, ма, ина скриншот кне, ина скриншот кне, зангаш бизане. Валлоҳи, таллоҳи, билоҳи, қасам, дар стройка кор мекунем. Валлоҳи, билоҳи, таллоҳи, дар стройка кор мекунам. О, инами стройкада кор мекунам, инамиҷа кор мекунам. Ина бо баъди соати 6 подработка мекунам, инамира мегирам ба кран ҳо, на кран, ба кран ҳо, на боло мебурорам. Ина ҳа, инамиёро ай тава, ай то дига. Агар тами қадар, агар номта алҳамдулилло навистагӣ, агар ба ҳамун номот соответствует кунӣ, ҳами туда ку. Мегам, ман тура пурсидесам, ту гуфтӣ ки валлоҳӣ, қасам гуфтӣ, агар ту фоида набинӣ ҳами кор, ин ҳами гапа гуфтӣ озӣ. Ина э, ина э, шағоли алҳамдулилло нависагӣ ку, э шағол, э шағол, ина занг бизан, мутила, ина занг биза, қатъи хола гап за. Э, ту мара гӯш кӣ, номеро табите, ин ҳами номеро бигӣ. Ина охи занг бизане, ина, ина, инам хола номероша, занг бизане. Салому алайкум, ака, ҳаром фикр накунӣ, эй модаро. Алло, хору залилет кина, бу номша нигоҳ кун. Ту ақл надорӣ, зурут омадаям хеле. Охи, ту бадбахт, ном тарам хеле мусалмонӣ мемонӣ ва меои, бо дар наҷа тӯҳмат мекунӣ. Любой одама зуруш меояд. Ин ҳамин рақам рақами ҳамун модарай, бародаро. Ин ҳамин рақам рақами ин ҳамун модарай. Ҳар касе аз барои Аллоҳ метавона, хайр кунад, наметавоне, бародаро, дар ҷа ҳақорат накунед, дар ҷа ҳар гап назанед. Метавонӣ, бародар, бикун, наметавонӣ, ҳақорат накун. Ака, худат шеринай. 50 лет пускай идет работает, 50 лет пускай работает. Ты слушай сюда, ты вообще не вмешивайся, иди отсюда вообще. Ты кто такой? Ты иди там разбирайся у себя там. Тут пришел, по-русски разговариваешь, одами дашном мекунад, блог даминуш. Тоҷико да айбу шарм. О, ака, шурат. Э, ман любой ҷо мерам, ҳоли кафтархона тону субеста, любой ҷо мерам. Бародаро, инами рақам рақами ҳамун модарай. Заряд инами телефони ман мембра. Агар инами заряд инами мурд, инами номерои ҳамун модарай. Бигирен, занг бизанем. Телефони ман 5 фоизш монд. Фаҳмидӣ? Ё ки онҳо ҷавоз мерам, заряд мемонам. Ако бо мазмун шавем, ако бо мазмун. Ай ина говори. Айна. Салому алайкум, ба пеш дия дия. Кафтарча беномус ҳана хелше, ба номи Аллоҳ, Худои, тавба кардам. Э. Тавба, тавба, ба номи Худо. Ба Худо қасам, ин хеле бача нав дидам да, ин хел балад беинсофира би, субҳон Аллоҳ, беинсофа е. Нахо инсон ақа беинсоф бошад. Ин ҳамин рақамҳои ҳамун модарай. Кадомид метавонен аз барои Аллоҳ, бо чӣ гап шид? Ҳеҷ чӣ гап нашида. Ин ҳамин ҷода бояд ҳамун ма ки ин навистаги ку муҳоҷир авиаи ки ти билетфурӯша. Билет Тоҷикистон чанд сумай? Ин ҳамин ближайший да, як рӯза да. Ин ҳамин ҷа нархша бинавис. Ин ҳамин ҷа нархша бинавис, ки ҳамин одамо бинан ҳамин нархи ҳамин билета. Агар ин ҳамин рақамҳои ҳамун модара, бародаро, ин ҳамин рақам рақамҳои ҳамун модара. Гадоида мир мард нашида, муллои ҳаромхӯр. Субҳон Аллоҳи рабби шӯҳрат, брат, созӣ, хубӣ мешавад, алҳамдулилло, созам. Ки намефаҳми, ки кираи хеле задесай, пулай гоу гиря рӯй мекунед. Тавба кардам, худои, бегаада 30 200. У тебя не совесть. Амира, блин, амин, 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 тра кума заблокировать мекунем. Эй, Сара, ты вообще иди отсюда, ты кто такой? Ты чё делаешь вот среди наших земляки? Ты чё делаешь? Иди там у себя разбирайся. Пошел вон отсюда вообще, слышишь ты меня, черт ебаная? Здесь все таджики сами, сами тут разбираются, что надо делать, что не надо делать. Чиба билети қимат шуда, ман намедонам, ман ба худо намедонам, чиба билети қимат шуда. Ин ҳамин рақам рақамҳои модарай. Ин ҳамин рақаме ки дидесен, рақамҳои анами модарай. Ҳоле ҳамун сарара таша тоша биза бубро ку, зани кадом тоҷикиай, зани кадом ҳамин тоҷики беномусиай, қатиш дар бари шиштагиай, фаҳмидӣ? Инҷа да 29 бегаҳ Внукова 19 200 29-ум се ҷои дига ҳаст. Бародаро, билет ҳоли бо қимат мешавад. Бародаро, инами рақаме ки дидесен, як модара, фарзандаш беморай, фарзанди ҳами хола беморай, 2 рӯз шидай беҳушай. Мақсад, ҳамин модар мегӯяд, ки ман зиёда 10 сол шидай. Зачем, зачем материшься? Потому что он тоже уже достал, да? Я почему тебя не матерюсь? Потому что ты не вмешиваешься, не трогаешь никого. Ты по своей дорогу пришел, салам алейкум сказал, ушел. А он уже слишком начинается, выпрыгивается тут, там, лезет, да? Худта нишон бите. Охи, мана чӣ кор мекунӣ? Ина ҳастам, шери на ман ай номера нишон бутам, ки 1 рубл, 2 рубл ҳами кампирак дар партоян, савоб бигирам. Охи, ман ҷози рум ави мекунам, исм мегардонам, фақат аққорат мекунед, дига ягон кор ай дастон намеояд. Ассалому алайкум, брат. Муста мехон? Алҳамдулилло, мехонам. Но ты же мусульманин, можно без матов. Ну, по-русски говори, да и не буду по-русски говорить. А вообще-то вы что тут делаете? Идите вообще там у себя, да, пожалуйста. Там идите, там у вас где понимаете, вы что-то понимаете, там разберитесь. Вы тут все равно здесь ничего не понимаете. Ай, куҷои клуби? Ам клубум ка, тамом. Аҳамият надиҳ, хелешон. Э, бародаро, ин ҳами рақам рақами ҳамн модарай. Ин ҳами модара, фарзандаш беморай. Ҳамин модар надора маблағе, ки ҳозир срочно Тоҷикистон бирава, ай сабабе ки фарзандаш беморай. Боша, ягон бародаро, илтимос, ҳамин илтимоси бародарона, ҳақорат накунӣ. Ай дастат меомагира, меоя бикун, намеоя, бародар, ҳақорат накун, биза бара рост бира. Инам бародарое ки мегӯянд, ман худам билетча мегирам, ай хел, ӯ хел, ина марҳамат. Э, бародар, нигоҳ кида, худат намегириша, хайр маҷбурӣ неста. Ягон кас ягон каса маҷбур накеса. Хайр ки ай дастат меоя, шернар, биги хайр ки ман ҳамун зиндагим зиёдтӣ доштам, дар номи Алло ҷонум ҳамунҷа хайрш кардам, фаҳмидӣ? Ҳеҷ кас тура маҷбур накарда, ки ту именно аланеу билане ту бирамида билет бигӣ. Та зан зан ҳам модара овозша мо фаҳмем. Ӯ модара дар ҳамиҷа бачаҳое будан, ҳамаш фаҳмидан овозша. Ина ҳозир боз звонок ма кишт, намедонам чуа қатъи кадоми, албат гап задеса. Ин модар дар як хона домработница кор мекунад, хона як руса тоза мекунад, исм мекунад, усм мекунад. Мега, ҳатто ойлик ма пешакӣ гирифтагӣ, иқаша пешакӣ гирифтагӣ наметавам. Пешакӣ гирифтагӣ барои фарзандам дору харидан дар кор буд, роҳӣ кардагиам. Дигар рум намешавам, мегам, ма бугум амира ки ҳами хел ҳаматон модар дорам. Хай, аз барои Алло, кадомед мекине, бикине, охи, намекине, ҳақорат накунен, охи. Алло, апаҷон, чи ягон кас занг задеса, ягон гап безеб гуфта, чӣ ба телефон намебардоре? Ҳамон кадом бача занг зада, номи шумо задааст. Чӣ мега? Чӣ гап, чӣ гап негуфта. Буген, охи, апаҷон, чӣ гапи ҳастан, ситуатсиятона буфаҳмонед. Вай, вай, ё Аллоҳ, худат мададгор шав, ё Аллоҳ. Чӣ ба, апа, ягон гап безеб гуфтан, ягон ҳақорат кардан, ягон чӣ гуфтан, чӣ гап шуд? Муҳтоҷи ҳечки набудем. Ози, апа, ҳам картатона бине, чанд сум шид? Э, бимбурем, ҳами занакам занг мезанен, ҳақорат мекунен. Не, оча дорен, айхели модар надорен, яхелет. Э, э, даюсо, э, даюсо, э, бар падари очат налад. Эсем Шарипов, очат бимбура. Эсем Шарипов, очат бимбура, мурдаи очат анами адрӯза дар хонатон бубронам. Паданалати беномус, анами одамои шогирдои тай. Илоҳирам, очаҷонот бимбура, отат бимбура, мурдаи отата бирорам, ҳаромӣ. Эмира ман медонам, ки одамои тан анами корора мекунанд, фаҳмидӣ? Э, бимбуре, беномусе, беғайрат. Нахо як занака занг бизанен, ҳақорат кунен, эй. Ин ҳамин номерои ҳамун занакай. Охи, очаша қуш накунам, беномуси ҳаром. Ҳамиам очаи ман уту мешава. Охи, ба и қари ки мо ай таваллуд нашидем, не ки ҳамиам модари ман уту мешава. Э, нахо ҳами занаки калонсола, э, ба номи Аллоҳ, бихези, ҳамхели издеваться кунен, э. Э, э, ҷодаи номуси шумо, эй, фикр ай модари хитон кунен. Ҳами занак 55 да рафта, мега, 10 сол шидай, фарзандум рӯи ҷога ховай, фақат барои фарзандум ҷонкандагиё. Э, Аллоҳ хору залилтон куна, беномусо. Шумо ку эмон надорем, паданалатоя хелот. Ина номерои ҳамун занак. Хайна, фоксай ҳақиқӣ, айна занг бизан. Охи, ба видео қатиш гап за, ба видео қатиш гап за. Охе, бародар, беномус, беғайрат. Ҳамин занак дар зангш бизад, дар ин ҳамин Москвай, дар ҷои номи ҳамун ҷоша гуфт, ман ёдум биромад. Наму занака занг зада, мега, ки шумо худтон наметонен кор карда, худтони хеле намекунен. Ҳамун занак ба овози баланд гуфтеса, ки Худо мега, Алло мега, муҳтоҷ ҳеҷ кам накуна. Э, валлоҳи қасам, э, бадбахто, э, ай рай бад бигарде, ба номи Алло. Агане мада мефора, ин ҳамиҷа зан, гудак, модар, любой чиз ма ҳақорат дорам, ман ҳамира биқапум, ин ҳамихе бишинам, ҳами ҳақорати шуморо гӯш када. Ман ҳами қадар аждар дорам, ки як бародари ҳами як бародар, на дусе бародари ҳами ай таҳти дил, ай таҳти дил пайдо шава, ҳамун модара занг бизана, бига, ки ин ҳами хола, ма ҳами билета мегирим, ё ки холо, ин ма ҳамира, ин ҳами қадар ай номи ма. Ҳа, ина Гулзира мебура, ҳо, ба фикрам, Гулчеҳра мебура, Гулзира мебураам, хеле чӣ хеле мебура. Э, бомбре, э, ксиоча мега, ту худат бихари, чӣ кор куна? Охи, бар падари очат налад. Ма ранги ти на дар ҳами стройкаи на формом миём, намиҷа намиҷада кор мекунам. Падари очат налад, фаҳмидӣ? Паданалати ҳароми беномус. Бля, Алло хайрта ба даргоҳш қабул куна. Кадоме чизе мекард, бикуна, ба хотири Алло бикуна. Ман мекунам, е, беномусое, ки дар ҳамиҷа мара ҳақорат дорем. Ман иншалло ба амри Алло ман маблағи ҳамун билети ҳамун холаро ман ҷамъ мекунам, мегирам. Ман мекунам, иншалло ман мекунам. Ман ҳамин корро мекунам, шумо ҳаминҷа ҳақорат кардаам бигирем. Чо мекунем? Ман ин ҳамин номери хола, ин ҳамин номеро занг бизане. Ҳамин хола, ҳамин хола да билет гирифтан дар коре, бародарон. Ҳамин хола нагуфтеса, ки ма да пул ҷамъ кунем, ма да ихел, ма да ҳамин хола мега, ки ман да як билет бихарӣ. Тамом. Э, гӯш ки, ту паданалат, бира дафша, дафша ҳамиҷа, падарита налат. Бира тирам дафша ҳамиҷа. Ман блоктон мекунам, иншаалло ба амри Алло пайдо мешавам шери наре, ки мекина кори каагиша. Хиёл мекунанд, ки шуморо ба Алло қасам акан дар бародаро. Ин ҳамин рақами ҳамин модара, ҳамин модар ҳолатш вазмин ай. Ҳамин модара худтон занг бизанед. Ман намегӯм, ки мара ин худтон занг бизанед, худтон ай ҳоли ҳамин хабардор шен, тамом. Ман дига ҳечи дар кор нест. Э, на мои языка зачем тебе не интересно? Иди отсюда. Ина. Алло. Лабай, хола. Чӯ, апа? Я аҳвол дар кор майли чизе шавад дар тақдирам. Чӯ, накунам, дига ҷамъ накунам? Не, ин чӣ гапе, телефон кунем. Чӣ ба, холо, ягон кас охи ҳақоратон кардеса, ягон гап безеб задеса? Бисёр кас гапи безеб гуфтааст, биё, бача, чизе бошад, Алло, Аллои худаш мадад. Майли, пано ба худо, апа. Хайр, ҳамин чизе айдан сумомад кардам. Мега наки дар кор нест, панои омад ба худо. Ба худо. Салом, номерои карташ. Номерои карташ ин ҳами ҷада навистагия, ин ҳами ҷада намебуроя ҳамин. Открепить сообщение. Бигире: 900 182 36 38. 900 +7 қатӣ, +7 қатӣ, 900 900 182 36 38, 900 900 900. Ту читари ҷа омад я суи билета хайна ту еш Шарипов ше, гӯш ки, падари очат нала туқа мардак. Ина ман номероша метум, ту бигириш ку. Ина ман натонистум гирифта, ту бигириш. Эй, эй, Шариповше, дар киси занат хар бигӯяд, ту бигириш. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Эй, очанала, ина ту бигириш, ман натонистум, ту бигириш, ту бигириш ку. Ина ту ба номус будай, ту номус дорӣ, бигириш ку. Намегириш, беномус. Меён ҳамҷа просто хита нишон метӣ, фаҳмиди? Эй, беномус, ди нахоҳем иҷо, чёрт, блядь. Ин холара нигоҳ кунед, ин холара сизани СМ Шарипов як қиёмат уже хоин тайёр, як қиёмат. Ин холаран ҳамун фарзандаш касала, бояд билет бигира, бирава. Фаҳмидем? Билет бигира, бирава. Ҳамиҷа бинависен: +7 900, +7 900 182 182 36 38. Ҷам 900, +7 900 182 36 38. +7 900. Ҳозир холаро ҳам занг зада ҳақорат кардесани беномусо. Ман намедонам, ё киям. Ба номи Алло, холаро гарени ҳақорат кесан. Хола мегам, ман дар кор нест, мегам, чизи шава шава наки, мегам. Ба номи Худое. Алло, хола, ҳамун мара бугу, чанд сум ҷамъ шидагиай? Чанд сум ҷамъ шидагиай? Ҳамура бинес, скриншот кне, ма дар равон кне. Навардори ҳами охи, ҳози телефоношона намевардори, ҳаромхират мебурура. Вардошт, бугу, охи, ба видео қатиш гап за, хола, ҳаму ҳол табина изо бикаша, ҳам хеле одамош. Майли, хола, скриншот равон ку. Ба Худо, як кӯдаки инвалиди кадом урусира нигоҳ мекуне? Ба номи Олло. Э, не, ака, телефонша мекиша, телефонша мекиша ку, телефонша мекиша. Бо ҳамиҷа не очаи ма мемонад, не зани ма, не ҳам кӯдаки дусолаи ма. Ҳам ҳақорат мекунанд, ки бародаро, ҳамин холара фарзандаш дар Тоҷикистон бемора, ҳамин грубо говоря, дами марг дай. Ҳамин хола пул надора билет бигира. Аз барои Аллоҳ, кадоми ай дастет мия, як билет бояд ҳамин холада бигирем. Як билет 30 000 будай билет, уна боҷада ҳамун бародар ҳаст. Илтимос, аз шумо хоҳиш: 900 182 36 38, +7 қатӣ. Юсуф, сабр, ҳамиҷа ман номера мегум, бинавис, шерина: 900 182 36 38, 900 182, 900 182 36 38, 900 182 36 38. Хайна, 10 000-а бихариш ку, бихариш охи. Ина 10 000, ина 30 000, ина 10 000, ина занг биза, бихариш, шерина. Ина ту мардаки зур будай, ба фаҳмдай. Занг биза, бира, занг биза, бира, занг биза. Инам 10 000 да як билетиш бихар, бира. Майли, ҳақорат ки мара, ман шайтон машине, 30 000 гуфтам, хеле. Бира, бихариш. Э, валлоҳи қасам, Алло хортон куная, хеле бадбахто. Хиёле мекунам, ҳами ку дилтон ба модари хитон намесӯза бисёро. Ака, номш чӣ мебуроя? Ба фикри ман, Гулчеҳра мебуроя, Гулчеҳра мебуроя, Гулчеҳра гуфт мебуроя. Бародаро, ҳамиҷа 900, модераторои ҷа мурдагиан, модераторои ҷа мебинам, модераторои ҷа наман. Имрӯз нашод бачаҳо чӣ гуфти? Мирх нашод бачаҳо, бачаҳо чӣ гуфтӣ? Нашод бачаҳо, кадом бачаҳо? Бачаҳои ҳаромхӯр. Бачаҳои қиморбоз, ҳамон бачаҳоро дар назар дорӣ, хубшон кардам. Як қиморбозан, як ҳаромхӯран, як оқи падарам. Бо мегум, дорӣ ягон гап, Бобоҷони Фаррухзода? Бо мегум, дорӣ гап? Гулзираи Гулчеҳра биромадагӣ будай. Гулзираи Гулчеҳра, Гулзираи Гулчеҳра. 6000 ҷамъ шидагия, шерои нар. Ина 6000 ҷамъ шидагия, 6000, 6000 ҷамъ шидагия. Бародарҷоно, илтимос, аз шумо хоҳиш, илтимос. Э вақти хортон кунам. Мардум, ака, номерша закрепить кун, бинавис, номерша закрепить мекунам. Мардум охи нами мара нигоҳ ку, фақат мардум ба тра тупоянд, дураканд, долбоёбанд. Ту мардум ака дурӯғ кардеси, ба гуфти хеле то умни ай мардум ода, ай мардум да мардум сум напартои шуморо дурӯғ кардеси. Охи мардум ҳами немибини, мардум фалонат кунае, паданалат. Ҳами мардум ақл дора, аввал занг мезана, номерда гап мезана қатъи ҳамун инсон. Гулзира буромадестай, ҳамун Гулзираи Гулчеҳра ҳам чи хеле ҳастам хеле. Любой аэропорт билет чап гира, тамом, любой аэропорт бипара. 900 182 36 38 +7. Мардум идаи номи ҳамун занака нам. Охи, номи ӯ занака намедонум, охи, паданалат, номи ӯ занака ма ҷо медонум, я мешиносумуш. Манам хеле ба видео занг зад, гирьяву нолара гирифт. Охи, бар падари очад налат, паданалат. Ҳаромхӯр, телефони дастат ай 30 0, телефони дастат ай 30 0 боло. Телефони дасти ту, паданалат, ай ҳаромхӯра айфон 15 ай. Бо ҳами айми гапзанид маълум ай кадом қиморбозӣ. Қиморбозоро имрӯз хела кашида будум, сар дода будум, фаҳмидӣ? Қиморбозоро як кашидам, сар додум. Айму ҳисоб бо ҳай ҳай доре. Кадоме метоне, бача, кадомет метоне партое, наметоне. Охи, балай қаққур накне, беномусе чие, ба номи Алло. Ин ҳами ай Гулзира, Гулзира Бобоалиевна а ина номерош, ина номерош. Гулзира, Гулзира Бобоалиевна а ина Гулзира Бобоалиевна а ина номерош. Нигоҳ ку, инами ту нависте сай, гӯш ку, инами ту нависте сай ку. Агар ҳамун одами ма боша, Аллоҳ мара хорро залил кунад. Не ки ҳар касе мара тӯҳмат мекунад, Аллоҳ ҷони падару модарша инами шав бигира, инамим шав ки. Биё, охи, биё, номерта ҳози намиҷа, номерта бите намиҷа, ҳози номерта бите, паданалат. Ма тра чумо тамековум, ту какой-то нами ку чумои, фаҳмидӣ? Охи, номера як кас бинависам, аз закрепить ш кунам. Какой-то чумои, фаҳмидӣ? Мегирем, агар устои кладка бошӣ, марамат. Ина инами ай, инами анаму номери анаму модарай. Ина мо ами соати дромагимон, ина чек, ина, ина 27 май 2024. Ина, ҳа, инами ай. Ина Танам мирғи канам гапура навистес ку, танам хеле мардак шанам хеле чекта парто, мама қатти гап занам охи. Фаҳмиди, ту мардак ша аввал, мардак ша, чекта парто, та аввал ай дастат меами кора кадан. Не, пидараз, бля. Ту паданалат ин ҳами хоинои миллате. Фаҳмиди, шумо намефоратон ки як модари тоҷик, як бародари тоҷика як кас дастгирӣ кунад. Ин ҳам хеле беномусӣ. Тамом, бір рафт, тамом. Бародарое ки дӯстон мея 500 рублай, 1000 рублай, 200 рублай. Инами холара бигирен, дастгирӣ кине. Ҳами холара билетча бигирем, бирава, ватан бирава. Бо мо иншааллоҳ ҳами билетча гирифт, билетча мебурорем, дар ҳаминҷа нишон метем, ки ин ҳами хел. Не, охи, нигоҳ кида, Ҷанобиддин, гӯш ки, шери нар, ма фиреб кунем ина номер, охи, ина номер да занг бизане, қил несте, охи, қатъи ҳамун зана гап зане, ай ҳолатш хабардор шен, баъд бикунем. Ман мегиримш. Зеки Бебик. Не, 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 бародарҷон, э, бародарҷон, Зеки Бебик, да номут садқа, ина номер, ман номерет метавам, занг биза, инами ҳозир холара пайваст мекунам. Гӯш ки, Зеки, чекша дар ки партом. Нигоҳ ки, шеринар, ҳозир холара инамиҷа қат, инами номерои холара тумада бин, инамиҷа да ҳозир яка як голосум рӯй кард. Модарҷон, метавонем чекини занг зани, бугӯй, мақсад отменить кунам, маҳкамаш кунам, дар систем тапартом. Тамом, ҳозир ҳамун номера равон мекуна, ҳозир ҳамун номера равон мекуна. Ба худо, акай ки Зеки Беби, валло қасам, чандин боро ҳам хеле шармандамон кардагиам, ба номи худо. Алло, номерои ҳами акара рӯй ку. Майли, апаҷон, номерои ҳами акара рӯй ку. Хоб, апаҷон, инами ҳозир инами ака чека бигира. Ба худо, ҳар кас мекунам, ба хотири Аллоҳ мекунам. Ман ҳамин модара, валлоҳи қасам, намешиносам. Просто занг зад, гирья кард. Бародар, ҳамин иқдома гирифти, Аллоҳ баракатат бита. Ман надорум ҳам хеле қудратира, надорум ҳамира бикунам, не ки аз замин то осмону ай худат минадорум. То что моро мебинанд дар иҷа, на хеле сайт пай дорем, хиёл мекунанд, ки мо ягон миллиардерем, ягон миллионерем. Намебурӯя номер. Ҳозир ҳамин бародара номер шароӣ кунам. Ҳозир чӣ мекунем? Иншаалло, қуш мекунем, ҷош да билетча мехаранд. Ана чӣ мекунем? Маҳкамаш мекунем. Чуане +7. Ҳозир, ака, ҳозир ман ҳамин охири номерат 23 15 эхта, Зеки Бебик, номеро эхтай 953 шид. Ози зангат мезанам, ака. 953 366 23 15 23 15. Зеки Бебик. Ҳозир, ака, ман фаҳмидум, ма дальше. Так, алло, чанд қасм ҷамъ шуд. Ҳозир холаро ҳама скриншот мекунам. Холаҷон, ҳами охирон, ҳами охирон чанд сум ҷамъ шудаги, ҳамира чӣ кине? Холаҷон, ҳози ҳамин охирон чанд сум шидаги, ҳамра чӣ кине, скриншот кине, равон кине, хола. Звук так шо. Хай баш, и шербача мега, мара дар эфир ҳеч ка нафаҳмам, ма кием, чием. И марда хайра ба хотири Аллоҳ кадеса. Чихе ман бугум, мега номер ма нагӯ, ҳеч кара нагӯ, ман мекунам ҳами кора. Била, девона чие шумо яхелат? Алло. Апаҷон, ҳамуҷа бине, охирон чанд сум шидагиай? Ҳо, бине, равон куне. Ки Муҳоҷир Авиа дар ватсап алоқа да бош, ҳози чӣ паспорта равонат кардам, ҳози яка ҳамун чанд сум аст, сарша пур мекуна. Медонам, хитан самта гузарондагӣ чӣ мекунем, ана резка билетча бигӣ. Э, мон гуфтам, бигирам ма. Не, я бародарҷон, ба худо, не, ба номи алло, дар кор нест. Ҳами билетча бигира, ма дигар не, дар кор неста, ягон чӣ накунем. Ҳозир ина холам скриншот куна, равон куна. Алло, холаҷон, чо каде? О, ки гап нест, партоен, апаҷон. Нигоҳ куне, пуле ки дар хола ҷамъ шидагия. Хоб, ки авиа чун билетфурӯшак дар ҳами ҷаи билет аби, ҳоз намҷа нархша бинавис, чанд сума. Ҳози намҷа нархи билета бинавис. Алло, а бача, ҳамуҷа ё биши, ё ки бубро, бира ҳамуҷа. Чи ҳами чӣ мекунӣ? Гуфте самт ки ҳамуҷа бинавис, билет чанд сума. Хоб, чанд сумай билет? Фақат Душанбе гирифтанаш дар кора? Ҳами Душанбе, ҳо, барои ки тарафи Регар меравам. Пагада. Хоб. Пагада чист, агар нархи худшон қати гиремиш, хоб, 35 000 мешавад ба пага. А он ау ау оз бе ман холара да ман намедонам. Ӯ Ба пагаи дигар агар гиремиш, хоб, грубо говоря, короче, 27 000 мешавад. Ба пагане, пагаи дигар да? 29-ам саҳара, Жуковский, Душанбе. Пагане, пагаи дигар да, правильно? Ин имрӯз 27-ам, 28-ум. Хоб, майли, майли, ёз як минут, холаҷон, ба бист пагане, рӯзи дигар да бигиремуд, мешава? Пагане, рӯзи дигар да бигиремуд. Рӯзи дигар соат чанда шаба гирида? Меша, барои ки Бега ҳастай, саҳар ҳастай, кадомаша гира, Жуковский? Кайда вай кунам, пага бава? Пагане, рӯзи дигар да, хорошо. Ина пага 27-ум, ки бугу, чанд, чанд? 28, 29 дада. То есть рӯзи 28. Пага 35, 36 ҳазор аст. Пага бача, рӯзи 29-ум да агар гирем, 27 ҳазор, як ба нархи худаш ман додаистам. Шуғл. Мешава, апа? Душанбе, а? Ҳо, ҳо. Душанбе, бале. Жуковский ман дур даам. Нафаҳмидам. Апаҷон, мешавам пагане, рӯз дига да бигирану тохи тамом ози бе. Так, оз як дақиқа, ози бест зики бики. Ака, ина, акаҷон, нигоҳ ки, 7600 сум ҷамъ шидагиай. Пага ҳоз як моҳира сразу наметонем, ин ҳамин рӯза бигирем, беҳад қимати бада, 35 0, 35 0, 36 0. Мо ҳамира пага не, рӯзга намегирем, ака, 27 0, 7000 ҷамъ шидаги, ака, 20 0 намерасад. Ма да напарто, ака, ина инами боло да инами номере ки, кадом номери та ҳамиҷа да, акай билет фурӯшак? О, инами 99 96 да, акаҷон, партоша, чекша парто да ному садқа, майли, акаҷони ман. Бугу, акай билет фурӯшак. Хоб, гап нест. Хоб. О, апай нави, майли, майли, ҳозир ман ҳозир, ба худо, то билети ҳами зана кана биём пагада аякум микрорайони Регар. Ман намедонам, япа ҷой аякум Регара ҷой ман намедонам. Номи билета гирифтем, уже билет фурӯшам, нарх бино да Азон, да Азон мурода, да Азон. Азон че, ман намедонам. Азон пазона ма ая одаме мегирем, ки ҷавобгарӣ дошта боша. Ӯ киян, чиян, ман намешиносумшон. Алло, о, лаба, акалҷон. Хоб, ба кира? Ман намедонам, ба худо, ака, ҳоли пурсидан дар ко. Майли, пурсам ку. Не, оли рози я минут, давай. Ла накунен аққурате бе э, э, бепадаро, я хеле ла. Ай дӯстон, ягон чи намеоя, аққурат накуне охи. Алло, на, чӣ гап шид? Чӣ гапа? Нагзарондам. Ҳозир э номо чӣ мебирояд ҳамҷоа? Дорубшо Додарбекович С, Дорубшо Додарбекович С мебирояд. Дорубшо Додарбекович, Дорубшо Додарбекович, бародар, Дорубшо. Ха, ҳами Дорубшо мебирояд охи. Уже сбор маҳкам шид. Ҳаму ҷое ки ҳаму ҳами нарх на тоғрӣ гирифт, ҳамуро бигирем тениш. Оли ӯра усу бумон. Тамом, ҳазору омад, бародарҷон. Аллоҳ хайрта қабул куна, бародар. Ҳар коре кадоме кард, ба хотири Аллоҳ кард. Э, шурат апара пурс, айги ҷойре гарай ози. Зинда боши, ака. Худо хайрта ба даргоҳш қабул кунад, гузаштагиёта раҳмат кунад. Мардак худаш занг зад, худаш гап зад, худаш дид, ай пеши худаш ҳамин корро кард. Ҳами Зинда боше, бародарҷон, раҳмат. Алло, апаҷон, ҳаму ҳозир ҳаму рақами картара мепартоянд, ҳаму мондагӣ, ҳаму пула дан ҳаму парто, билетон уже тайёр аст. Шумо да билета обратно мепартоянд, сурати билета ман да гире, равон куне. Майли, апа? Ҳозир нами худаш, ҳозир ман ҳами ҷада набуромадам, хе мардум да хе нишон бутам, ки ина билет, ина дига баъд мара ҳақорат накунанд, дига кор ҳами. Ба худо, апа, майли? Э, хай, таваккалш ба Аллоҳ, апа, ҳар коре ҳаст, ба хотири Аллоҳ аст. О, зиндаву саломат. Ина ҳамиҷа бачаҳо гӯш шуд кардесан. Пеш Парвардигор. Ина ҳамиҷа бачаҳо гӯш шуд кардесиан, як дуошон бите. Ҳар касе ки, мисол, чӣ коре кард, накард, таваккалш ба Аллоҳ, як дуо бите, хола. Аввалаш Аллоҳ, Аллоҳ ҳама мо зану мардои Аз он раҳмат ҳамо бародароида, ки хайр кардем, ба худ кардем. Ҳозир. Мешава охи, ҳаму, апаҷон, ҳаму партофтум ҳаму ҷада, анаму картада партоен, ҳаму 7000-а. Майла, ҳозир партоя, чек шад, ама партои маро равон кунӣ. Майла, ҳаму маблағ дохи, ҳами туғрӣ бигира, партоша. Это гӯш кар, дафша ҳамиҷаи қабисиё гав задӣ, дафша теза ҳамиҷа тагмуна бикуван, тормуна қата таккои. Биё, айве хишоқи, биё, айнаи пеши ма таги мара биков. Алло, да ин ҳамиҷа шиштагием, оз ин ҳамиҷа милада ба дасти ма, оз намиём. Хоб. Уф, ай, тоба, тоба. Ба номи Худо. Гуфт, ма дар қарибай ҳамкар. Биги, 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 ака дору биги. Ака дорушо бигирӯш. Бигирӯш. Бигирӯш, ака, бигирӯш. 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 О, гуфт, ма дар қариба, гуфт, о, ам хеле гуфт. Медонам, гуфтам хеле. О. Бародар, акай лангарӣ гузода, акай лангарӣ неста. Алло нигаҳбонтон бошад. Хачик, ну отвечай, будет, не будет кран. Что нам надо делать? Сбор маҳкам шидагиай, нигоҳ кун. Апай Малика, сбор маҳкам шидагиай. Но аз барои Аллоҳ, агар ҳамон кампирда о сбор маҳкам шид, билетча оҷа гирифтан, аз шукронаи Аллоҳ билетча гирифтан. Агар худтон бихоҳем, ман номерош метам. Ха, шумо ҳам зане, мефаҳме. +7 900 182 36 38 занг бизане, худтон ай ҳолаш хабардор шед. Ҳар чӣ мекуне, ба хотири Аллоҳ бикунед дар ҳаққаш. Ҳо, билетча, алҳамдулилла, бародар хелаша дод. Билетча ҳозир гирифтам, ҳозир ина гирифтаистам. +7, +7, +7 900 182 182 36 38, 36 38. Чанд ягон қана монда. Суми билет, суми билет ҳал шидагиай, суми билет ҳал шидагиай. Ман намедонам, аку хола дигар раҳпулӣ дора, надора, дар дасти сум дора, надора, ман ишам намедонам. Фаҳмидӣ? Ағира мегӯ, дар дуруни, мегӯ, дар дуруни ягон Мерседес рафтеса. Фа дар ному ҷону киҷо шид, ному фамилия киҷо шид? Ира гиҷо мана мегӯям, тачнира ному фамилияш дар киҷош боша. Мадин Душанбе, а Ашурова. Ина ман намедонам, барои ҳамин бо маҳкам накунам эфира. Ина нигоҳ куне, бародаро, ина билетча гирифтян. Ашурова, Ашурова Гулзира, правильно? Ашура Гулзира. Ина так, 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 намхи рафтагия. Ина, ина билеташ, ина. Ака дорбшо ҳам ҷабошӣ, ҳамин холара хушрӯ бифаҳмон, ки кадом соат, кадом минут, кадом вақт бояд бирава. Чӣ гап пайҷада? Тамом, тамом, дар кор нест. Алҳамдулилло, суми билетча гирифтан, додан. Ина билетча мегиранд, набери его. Если не Володя, то сможем, набери его. Ого, ина 29-ми май. Ина, ина айра шесе, айра шесе, иянамин муянаму сачи ай. Номуш чия? Авиакассай. Ина 29 май соати 29 май соати 9:00 регистрация сар мешавад. Домодедово, Душанбе. Номери рейси намиай, ручной 7 кило, парвоз 12:00 да. Ина, бародаро, чанд ки дигаш монд, ягон қайдгаш намондай. Аз барои Аллоҳ номероша як бор дига мегум: +7 900 182 36 38. Кадомед мехоҳед, занг бизанем, боя борга ай ҳолаш хабардор шен. Ҳар касе ки ба хотири Аллоҳ хайр карда, хайрша ба даргоҳш қабул кунад. Аллоҳу акбар! Хуб, чиқир чиқир зану кӯдакомона ҳақорат кардам, зато хола иншаалло мепара меравад. Холара фарзандаш бемори сахт шидага, дар больница, бояд срочно мерафт, фаҳмидӣ? Билетша гирифтам. Девона, на самом деле девона, да, а тракторчи. Чира пурсум, акаҷон, раҳмати калон. Уҷа гирифтанша, уҷа да акай зек, ина акай зек уже тамом, ина гирифтагиам билетча, как надо. Хайр, ҳами ака, ин ҳами ака зек худиш занг зад. Ҳами одами ақлдор, одами мефаҳмидагӣ ин ҳами хел кор мекунад. Худиш занг мезана, ай ҳоли одам хабардор мешава, дар чӣ ҳола, дар чӣ положение. Худиш ай пеши худиш вивуча бировард. Ҳазор омад, бародар. Ба худо, дига намедонам, савоб мегирам, дига намефаҳмиш, дига чӣ мешавад, чӣ намешавад. Ба худо, ака, калам не қадар шидаги аяқуратаям беномусора. Тамом, шери нар, худо нигаҳат будора. Дар паноҳи худо боше, бародаро. Ҳазор омад, ки хабар момуде. Ҳар кадоме ҳақорат кард, ҳазор омад. Кадоме ҳақорат кардем, ҳазор омад. Хай, бифаҳмед, морамо ҳақорат мекунам, намешава, накунӣ намешава, бародаро, намешава, фаҳмидӣ? Ҳамин накунӣ ҳақорат намешава, ба худо намешава. Ҳақорат чо накунӣ? Мебинӣ ҳамуҷа, э бача, номус дорӣ, зан таҳаққурат дора, оча таҳаққурат дора, тирам накунӣ намешава, мефаҳми? Ҳами кора накунӣ намешава. Чӣ хеле ки ҳам мега ку синара лоя, ҳами накунӣ намешава, тамом. Мо и кора аввалиш ки мо и кора аввалиш накардем ба он хотире ки душманои мо бинам бусӯзам. Мо и кора аз барои Аллоҳ кардем, мушкилии модарро осон кардем, тамом. Кайф, кайфи мардако мекардам ба Ланкрузери 200. Мо ҳамин Ланкрузери 200-и худмон намонем. Ина, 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 ҳамун ҳаромхӯре ки ҳақорат мекунен, ина аста, ина либосош, ина попшиош, ина ҳақорат мекунен ана ина. Чикор кунам охе? Я намешавад, дига намешавад. Чӣ хел бифаҳмам бира, чӣ хел буги ки намекунам ҳамин кора, намекунам? Ай қасамхӯрия безор шудам, ай гуфтана пашмам, даҳанам пашм бировард. Я намедонам ира чӣ хел бигем ёба. Бошед. Худованд ҳаму дар ҳаққи фарзандаш дуо куне, ки Худованд ҳаму фарзандакша тез ба по бихезона. Беҳад ҳолатиш вазмин будай. Чӣ гуфт? Гуфт, чӣ дора? Гуфт, вируси наме чӣ дора, гуфт, ҳамтари чи чизе гуфт. А, ва алейкум салом. Буро, гумша ки ту, буро, буро, ай фири бобои лангари бугу, худиш бидура. Майли, мебуром, мебуром. Чӣ намебуром? Мебуром, ҳозир мебуром. Хаб ки шероина э омадам. Нашкан, чӣ хеле килити маро? Ман намедонам килита. Ман ҳамаи килиторо дар ҳамҷа мондум, рафтум. Оли, значит, дар инҷо ягон ҷо кашол кардагӣ, да? Ҳамон вагон ихта кашол кардагӣ, ҷуда нест. Ай рӯз инамё омадиян, девона кардиян ҳамҷаро. Дингир, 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 дингир гап мезанад. Ага, чӣ ки? Ага, як замок нав. Чуа? Я замок мезанем, ҳама як клит дошта. Замок тоҷикӣ менавишт. Як клит монда, клит нест. Замокам надорем ягонта. Ҳеҷ када ту пул намепарта, бобо ангара будуря. Мекардагиш да ҳама мепартоя. Одами мекардагӣ ба хотири бобои лангариам намекунад, ба хотири бобоҷонам намекунад, ба хотири ягон касам намекунад, ба хотири Аллоҳ мекунад. Барои ҳамун ту натури номта баран навистагӣ ку, ту натури баранӣ. Номта беҳуда баран навистагӣ ту. Салом алейкум, ака Шӯҳрат. Ва алейкум салом. Ту натури баранӣ охи. Ҳамура мегум, ман ҳамура гуфтесамаш, ки одами хайркун ба хотири Аллоҳ мекунад, не ба хотири лангарӣ, не ба хотири бобоҷон, не ба хотири ман. Ҳаме гапи бисёр уже ки худаш мерава. Барои ҳаму Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Ҳазорон бор шукронаи Аллоҳ, ки бо имрӯз як ниёзманд дигара дастгирӣ кардем. Паноҳи Худо да боше. Хитона нигоҳ куне, эҳтиёт куне, дар паноҳи Худо боше.